Ҳами тайёрен истодагие не? Хеле бародарҷоно, кора ҳама хубай, тинҷай, саломатӣ ҳама хуб, тинҷ. Аллои меҳрубон соз бошем, бародаро, акао, додаро, хоҳаро. Худованд сарбаланд, сарбаланд бошад. Худованди меҳрубон доим сарбаланд бошедтон. Салом, чӣ кардӣ? Алайкум салом, бародаро, алайкум салом. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо хубен, тинҷен, бародаро? Куро ҳама хуб, тинҷ, тинҷ, бародаро, тинҷ, алҳамдулиллоҳ. Чува риша гирифтӣ, брат? Шери на риша барои охи документ кардан. Ман паспорт бояд получать кунем, барои ҳам шери нар ришта. Э, медава, иншоллоҳ, алҳамдулиллоҳ, ира нигаҳ кунем, бо уже давидестай. Медава. Ҳоҷиҷон, хуш омадӣ. Ҳоҷӣ, бибро эфир да, бибро чи да дар ва и дурум будро як суҳбати чақчақ бародарона кунем ку. Чӣ хеле нига шерона, салом алейкум. Алейкум салом. Ссылка ра парт, а ссылка ра дар телеграма партон самити. Ҳоҷи бародарҷон, мепарт. На ин ки дам ба дам бувад, дурӯғгӯӣ дар зуромад бувад. Бовар кунем, бародаро, ҳамин бегаҳ янаму дандонам дард кард, янаму дандонам дард кард, ки як доктора советон метам, бародарои азиз, мерен ку, ба худо, натури бе таъриф, бе исусон ҳамин комида ки дар корай ку, охи на самом деле докторай хеле. Вақта хонасӯхтара ман медонам чӣ корш кунам. Салому алайкум. Сози туқоиҷон, хубӣ? Аллоҳ, худоро шукр, худ хубӣ, тинҷӣ? Шукрона худо, кор бод соза ёхӣ? Алҳамдулиллоҳ. Э, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, бародарҷон. Москва дайна, бобои лангарӣ? О, акаҷон. Беҳтарина, беҳтарина. Ҳами пешравиётам мебинам, ба худо, гапат надорам. Зинда бошӣ, шери нар, алло баракат. Лангарӣ мегӯм, ки шери нари. Э, оли шумо бад мефаҳмен мара, шери нари мо оли намефаҳмен, оли мо. Бале, бале, газават. Камтар пас время покажет, бародаро, барои қама сабр мекунам, время покажет. И шумо бо мара от души хеле раҳмат мегин. Барои муқа ози бобош ҳаму пацани 20-сола чӣ шид? Пацани 20-сола, бародарҷоно, гузашта шид ку охи. Вай гузашта шид, бачак аз клуб. Вай, бародарҷоно, гузашта шид, гузашта шид. Ура роиш кардан, бояд ман видеоша имрӯз мепартофтам, дига ҳами қанчиқи мочахар ҳами камтар чиз кард. Гуфтам, ака бигирем, чӣ кунем, ки хай пага, худо хоҳад, видеоша мепартом. Ӯ авария карда буд? Авария мекуна, ҳо, дуташ дар дурун, дуташ мезананд, мембранд, и худаш реаниматсионе да меғалтада, вазмин меғалта. Безе, безе. Салом алейкум, салом, Абдуллаев, ва алейкум салом. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо хубен, теҷен, бобои лангари? 20 сола пацан чӣ шид? Бо гуфтам, ҳозир гуфтам бо Бандагӣ кард, бандагӣ кард. Бандагӣ кард. Зинда бошӣ, лангари бародарҷон, саломат бошем, бародарҷон, саломат бошем. Бародарои азиз, як модари дига ҳам гузашта шид бачашку. Охи ина бидроен, амира як дастгирӣ кунен, иншолло, ба амраи худо. Э, бачо, бидроен, як дастгириш кунен, худо кунад, ки савоб мегирен. Ози бес ҷошин. Алейкум салом, хуш омаден, ҳама каса хуш омаден. Салом, акаҷон, ҳамуз ки. Лангари, Аюба занаш ҷудо мекунӣ? Ҳора ма то аниқ ҷудош кунам, бояд ман ҷудош кунам. Ҳамун ҳоҷи Акбар буд ку, ҳамура ягон чише дарак шаёфтан, ҳамура чӣ хелӣ кардагиян? Киштиянш ку. Ҳоҷи Акбар шӯи кӣ буд ку? Шӯи сникерсча. Вай, охи мо чанд қа задем, айдимбиш брат нашидакш ку. Нашид ёфтан хеле ягон. Ура мо ёфтемаш, ура мо ёфтемаш, ура аммо видеора ма да парто дама, монтаж кунам, партомаш. Салому алайкум, лангари намиёй, сави намиёем, иншолло. Ӯ охи чӣ шид ку, брат? Ӯ гузашта шид, бурдан гурш кардан, ура бурдан гурш кард. Баъд мо охирон мурдае набуд ку, кандем, гирифтем, рӯиш кардем ку. Агар тамошо карда боша, бародар, гузашта буд, 4 моҳ 10 рӯз кандем, гирифтем, рӯиш кардем ку. Ана пасай ҳаму модараш биромад, модараш биромад, суҳбат кардем, гап забдем, ҳамун коғазошона дига туғрӣ накардан, дига и коғазаш, ӯ коғазаш ҳамун тақади. Баъд дига бечораам чашма дига чиз накард. Короче, корошони хеле кашаба, дига нашидак, намедонам чӣ кор канд, ба худоне ки амноам бечора. Аю тарафи Москва кофтуков намекунанд тоҷикоф. Лангарет як петухи айдастид, ягон кор намеяд, беномус, дунёи бевафо. Ами траку любой хел ҳаҷара ҳуҷурат карда метонам, инеми зурм ба ту мераса, ба ҳеҷ ка нарасӣ. Убулангари доб ку. Муҳаммадҷон, дар чӣ будро, бародар? Телеграмада будроен, телеграмада чиш ку. Дар телеграм будроен, запрос рӯй кунед, қабултон мекунам. Бале, унаму нигаҳ ку. Барои ҳам қадар ку, барои ҳам қадар ман мегумтон, ки бародаро, ҳар якта калата корфармон. Унаму бевара нигаҳ ку, кумша ҷимбонда гаштеистай, бо пок гиза пародаша сексуальный када гаштеистай. Хай, хитон мебиненаш. Унам нигаҳ ку, о мусулмон нестанд. Ҳоз мегӯӣ, шумо мега мусулмон. Номери доктори дандона биё, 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 бача, биё, бародарҷон, ман номрои доктора битумад. Ба худои, э бародар, ало баракат шута, шери нара, э ба худо, куҷо шид маҳ бигӣ. Зинда бошед, зинда бошед, шерои нар, ҳама каса хуш омадед, ҳама каса. 010 39 79 ватсап шта, фақат бинависон, бародарҷон. Ҳамин бира, ба худо, беҳтарин дасти хуб дора. Вале ман видеоша мепартов, шумо бибинед. Барои он қа, бародаро, ман ҳамин қартон мегӯм, ки худ маро намедонем чӣ хел принимать мекунед, намекунен, ғами падару модаратона бихӯрен. Уна димбаша ҷимбонда гаштаестай, грубо говоря, дода гаштаестай, некна ӯ бечора дар тай хока, модари наву дар азобай. Фаҳмид, уно мусулмон нестанд, уно ба ном мусулмонанд. Мегӯшон, ҳо, мега мусулмоне, мега, ин гапора меган. Барои ҳам қадар калара кор фармонем, ба худо. Модар ами як чизе ҳаста, ки як ами як ами як дилш аз ур омад, як ҷош аз ур омад ку, сола 12 моҳ мезанӣ, ба номи худо қасам, фоидат намекунад. Сол аз 12 моҳ мезанӣ, тавбатш мекунӣ, фоидат намекунад. Барои ҳам қадар барои ҳар як қади кӯчаву ҳар як чиз шумо чиз накунен. Ту мусалмони? Алҳамдулиллоҳ, мусалмонам, ҳо, алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, мусалмонем. Ки мусалмон бугӯй, ман дигар туда гапат надорам, намедонам дигар. Чалата нав гирифта, рекламаша кунӣ. Доктор Саидзод чалата мега, нав гирифта, рекламаша кунӣ. Не, чалама ма хела шид гирифтан маку. На дигариш ман эҷа як се чорта дорам ошунда. Як гала дора, як рӯз ятиша мемона, як рӯз ятиша. Ина соатам, ина соата 180 000 ма гирифтагиям. Ошава, ошава, меҳнат мекунӣ, ягон майда, ягон парво накард. Зинда бошӣ, бародарҷон. Шишае. Муҳаммад Ёрзода, зинда бошӣ, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Эми кунтира бирор мега, э па биё, охи баъд нишон кунтира. Душмонохи, э аз худо тарсем. Барои ҳазор раҳмат. Худованд як так дар сартон ами кадоми хейтрен ку. Лайкотуна, ба худо, чиба намезане лайкотуна, аҷара ҳуҷ. 666 нафаре, сета шашем, ба худо қасам. Бизанен 70 лайк дига ҳами 100 кунед лайк ҳама каса як дастгирӣ кунед. Боло экран дадам хеле ду бор тик тик. Чӣ бар аз ҳастай Имом Файз, чӣ бар нест братан ҳастай. Эй бародаро, бародаро. Пага ма ҳами Аюба ку я видео мекунем ки шумо мембренай хандара пага. Тикток такой. Конкурси. Ҳар кас ҳар кор мекунад, баъд сида фарқиш чӣ? Кия мегӯяд? Мега ман мақсад бозича мегзаронам, бозии мини мега конкурси ки бироруш дафш ки мега. Ай бародар, валлоҳ намешносам, ва намедонам. Мара намешносам, мара намешносам. Ман ҳамин активи хидмат дорам. Аг ҳар кас активи хича дорам, мақсад ман агам кама какам бишноса басай. Дар кор нестам ада. Чия бародар? Исмир ТВ ай қати кана қати Ганҷинабону мақсад вай мекунем, я бозича ман мегзаронам, Ганҷинабону нав қати кор даромада. Дорум шуд бародар. Не. Ин ҳами Ганҷина. Ганҷинабонуро мешиносӣ? Ганҷина, неми ҳофиза? Ова, бале, бале, насиб боша қати я суруд дорем, ҳамин наваки меброя, наваки иншоалло меброя. Ганҷина духтари хубае, просто ягон шӯи хеле мардак биёва ки заниш куна. Ба худо Ганҷина духтари хуб. Ганҷина мега ки я шӯи боша ки мақсад ҳамин бага ки нигоҳ биним куна. Да на самом деле беж ма я мам я бор қатиш гап задам. Як разбор кардем да, короче. Ау бечора хеле нарвори гап зада, гуфт ҳамин мардаки боша ки заним куна гуфт. Мара гуфт нигаҳ куна, ай раи бад бигардонам, ай раи росту тамоми ҷо мақсад нигаҳ. Ба худои хеле аз душӣ гап зад. Хеле чӣ гап зад, ма гарен шикам. Дига мақсад ина пеши мо омадак, ман ина дастгириш кардесам, ҳақорат пақорат. Салом аз кӯҳистони Бадахшон. Салом Мусо бародар ва алайкум салом бародарои Бадахшон. Хушомен. Хушомен бародаро. Болои экран хеле, болои экран ҳам хеле ду бор ҳам хеле бизанем бародаро. Лайкура бизанем. Халос, ту худат намегириш не бародарҷон, ман алҳамдулиллоҳ намегирим не. Лангар лангар брат, чё-то менависонам, ответ намети, родной, ку ответ мети, брат. Хуршед Шарифзод, бародарҷон, дестам ку. Ова, ова, Инам ами доктор, ами доктор. Артистам, бале. Доктор, ай кадом доктор, ай намедонем бародар. Лангари барор ҳаром ҳаромхӯрора ай эфир. Э бародаро накунед ами гап. Ба гуфтаестам намешносам бародара. Нагем бародарҷон, ами чӣ дар кор ами гапҳои чӣ гапи чапи бародар. Айб айб мешава, комментарияша намехонӣ, худаш изо мекаша. Чап бозо ҳамун лайк то 109 лайк. Э бача, 109 лайк не болои экран ҳам хеле ду бор, ду бор инам хеле бизанем. Чӣ мекунад? Мега болои экран бизанем, вж бига бародарои азиз, 100 та лайк кунед. Ҳамин бобои лангарира як хурсанд кунед. Додан дар кор шу ура ягон шӯи ба қуввати буз балаш ёфтан дар кор. Ганҷнабону да, ганҷнабону да. Аюба просто шуш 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 тамом. Я шуш меовем, меовумаш. Аюба чӣ ба калаша тари хурути фушидаги мондиву чочакш монди? Ура ҳамта канда коре ма уро короиш намекунам. Оле вай корое ки агиш пушаймон мешавам. Бародаро, бизанен лайкакотона шербачо, прямой эфир душон шава. Дар хона бадош карда нашид, ҳозир берун биромадам, тамошош мекунем. Ҳозир эфирам мебурам, пок гиза тамошо кунам. Аммо аввалша дидам, чётко хушрӯ меистабад. Не ки дальше дига надидам, медро мебинем, оли, конечно медро мебинем. Ба зани Аюба шу биё. Ам бобоҷон наметемаш. Яка бобоҷон да барта. Не, тоқаем. Лангари лангари Аюб мега ки юрист мега ки чира ждать кна. Э, оли ман мега ки ӯ бадбахт ку мара террорист гуфт ку, ӯ зря и гапура гуфт. О, ӯ зря и гапура гуфт. Ма ӯра нигаҳ ки чӣ корш мекунам. Паданалат худаш рӯи рост бизай мардума биз мега. Худаш бизай, худаш бизӣ мекуна. Э бача, ҳамира ма ба худо намешнохтмуш. Ҳами Идибек, Идибек баъд қатиш ё қади Идибек буданда, хеле аҷиб будан. Баъд Идибек ки мақсад ҳамира чи ки падешка кнемисусу, баъд гуфтум, хай, тамом. Акхай қади Идибек мо мақсад аввал бид моменто нақс шидем, баъд бародарӣ, бисёр бародарӣ мекунем. Мақсад мерафтем, омем, паданалата дастгириш мекард. Аки хотири ки буд? Хотири нав бародар буд. Агар не, ма ку гуфти ҳамун ки ганҷинаки дар руш давидагӣ будам. Оз биёя, оз ганҷинамону биёя, эфир як гала мешава. Оз омеса. Омеса ганҷина. Оз омеса, оз бистак, оз бия. Охи омадам ма, уже дер даромадам, так медром, 2-3 ҳазор меёнудам, просто дер даромем. Ассалому алайкум, шеринар. Алайкум салом, бародаро. Лангари, салом алайкум, родной. Ва алайкум ассалом. Салом, салом аз номи бачаҳои чармгарои клуб. Ва алайкум ассалом, шеринари клуб. Алайкум ассалом. Лангарию ба пеш, Нуробод. Шеринари Нуробод ба пеш. Лангули, ту биз нестӣ? Манучер, не, бародар. Мара доб, бародарҷоно, кадомит мехоҳен доб, Телеграмда, Телеграмада будурен, Телеграмада. Просто ма чанд чандин солай кор кардестам, леке халқа гарени поддержка мекардед. Як ма суҳбат мекунам, гап нест, бародарҷон, биё. Хуршед бародар, чи бане? Лангари, як чалата наметив? Чиликои ма чиликои мардакона ине ки ҷура нигаҳ ки намедонам. Бобои Лангари, бобои. Так, саломат бошӣ, саломат бошӣ, Манушер бародар. Салом аз Амрико. Ва алайкум салом, бародар. Салом, ай Ваҳдатҷон. Ва алайкум салом, шерои нари Ваҳдат. Салом аз Амрико. Алайкум салом, алайкум салом. Лангари мужик, зинда бошин, зинда бошин, шерои нар. Ягон кас ҳақорат кунам ё гапи хуб, гапи хуб бугӯ, шомик ношукрит бишава, ҷувони марг душмон нака. Ин шомик бачаро душмон. Мекард бобои Лангари. Дар инаи ссылка бумон, айна иҷаам биёванша ссылка айку инҷа да бумон. Ба худо намефаҳмам, брат, оли мегӯ мекунанаш. Ҳаму ягон шогирд дошта боши, агар бугӯ, ссылка ш ҳаминҷа. Привет, Лангари из Бадахшон, мы гордимся с тобой. Привет, привет. Я Ютуби дига касай тамом. Бародарҷон, алло баракатум та, зинда бошӣ, зинда бошӣ, шерои нари Бадахшон, алло баракатум та. Лангари, ту як шайтони, шери нарам, гап нест. Салом, Регар. Ва алайкум ассалом, шерои нари Регар. Шерои нари Регар, хуш омадед, ама каса. Шерои нар, бизанен лайкакотуна, ҳо, лайкакотуна бизанен, ки лайкотуна назанен, ҳозир ганҷина меяд, дар рӯтон медава. Косметика дорад, хушрӯ дора, хушрӯ дора, чанд хушрӯ мекарда боша ҳами духтаро, да, ман ҳайрон. Салом аз номи бачаҳои Молдавия. Мо алайкум ассалом, бачаҳои Молдавия, ва алайкум салом. Лангари, то гапзаниро ёд мегирӣ, одам намеша. Одам, одам тура 100% ништяга чикапукия шерина. Салом ай номи бачаҳои Молдава. Ва алайкум салом, алайкум ассалом. Биголайф надорӣ, бобош? Не, ма буҷа намедорам. Як бор ами ки бад, як бародар гуфт, бидро уҷа. Э, уҷа як илоҳу тавба ҳай, уҷа медрои. Э, ака Лангари. Бидрои, полный ҳам ами кунтиву ма кунтиву бой. Ма бовар кам, вора гуфтим, як сахт мегирам ҳами хел. Е, вора як вақт, як вақт қара ҳайку, қара, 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 бародар. Беҳад бачаи хуб. Ма бовар кад, намедонам, як бор, як бор, ду бор ба фикрам қатиш та гап загиям, ма ҳурматш мекунам, бачаи хубай, ма беҳад эҳтиромш мекунам. Амо бисёр мегашонда, бачаи хубай, қара, қара, беҳад бачаи хубай. Мақсад, ма хеле қатиш ай пеш шиштагӣ хестагӣ нестам, ами подход кош маълум айда, ами мардак ҳами подход каш ишон метада, чи хеле ай вақте ки уже мефаҳмиш да. Салом бобо, шинохти аз Ленинобод ба пеш. Шерои нари Ленинобод ба пеш. Нависа, ай ки ҷои Тоҷикистонӣ? Кик ма? О. Ами Тоҷикистон, ами худашам, ами тамоми ҷош, ай ҳама ҷош. Ами тамоми ҷош, ай Бадахшону Кӯлобу Данғара. Салому алейкум, ай номи бародарат Фудсити. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом, ширинари Фудсити, ва алейкум ассалом. Инҷо чӣ гап аст? Инҷа оши наҳор аст, биродари қандам. Бесаводи баъди лангари 100%-ам барои худма ҳастам. Хайми нахондем, блогер шидем. Ина ту чӣ ба саводи моро даромада тамошо дорӣ? Наметони блогер ша, як гапзан ша, мақсад дар рӯи экран як бор хита камера ки бародаро ҳама ай дасташ меояд. Сам наёмад. Ҷура дар кор, бародарои азиз, рӯи экран баромадан дашт ҳунар дар кор. Шербачакҳои Исфара, хуш омаден, бобош биё, зинда бошен, ҳама каса хуш омаден. Бачаҳои Гипразем, хуш омадем, бачаҳои Гипразем. Ма як шаҳр даем, Душанбе даем, ин ози бародаро. Як шаҳр нишонтон метам. Зебогии ватана я нишонтон метам ози. Салом алейкум, город Смоленский. Ва алейкум ассалом, город Смоленский. Так, мара доб кун. Бародарҷоно, дар Телеграма бидроен. Телеграмада марҳамат биброен. Бобош, ай пишти ту мешканам шағолора. Гап нест, ширинар. Гап нест. Салому алейкум, алейкум ассалом. Э ҳар дута фалон кунам. Маҳмад Художназар, Маҳмад Художназар, Парвардигор, Парвардигори 18 000 олам дуо мекунем, ки Худованди меҳрибон баи душмони каги хор залилат бигардона. Аллоҳу акбар. Аз ғулом ба пеш, широ нари, аз ғулом ба пеш. Э бобош, бобош, эсем бо ответ дода. Э ӯ мардак неста, и ура дира, ура ҷо дига ура гап мезанен. Эсем Шарипов аруси кияй? Фарухай, Фарухи Нурободиш меган, Нурониш меган, Фарухи амуай, аруси амуай. Дига ура ма чӣ гап занам? Ма чӣ бугум? Натонист бироварда кира. Ягон кор карда натонист, любой кора кардам, не ки нест, мардак нест. Э бача, ман намедонам дига чӣ бигум, нест, мардак нест. Ура ма гуфтам мардак, ки мардак нест. Ура дига чӣ ма гап ма ҳайф кунам? Муҳаммад, Муҳаммад Ёрзода, Муҳаммад Ёрзода апата анаму хеле мекуна, апата. Апата пеш буба? Апата пеш. Так. Бобош, душманота фалон кунам. Э накуншон, бо кунтӣ мешаванд, бо дунё пури кунтӣ мешава, гумшон кун, чӣ дар чӣ дар кор ами бадбахтора гумшон кун. Уно худшон и так и так аму хелиан қати аму Эсем Шарипов. Охи ҳамо қанчиқ да видео партов, ягон просмотр нагирифт. Бо наме видеои мара партов. Муҳаммад Ёрзод, ма гуфтесам, ку ту наметонӣ. Ма тра дважды мекунам. Яъне нависондагӣ та дважды мекунам. Ту наметонӣ. Ту просто нами балам поён да менависонӣ, тамом. Лайкура бизанед, ҳама каса лайк ҳаст, 30 та дига бизанед, 200 та кинен ҳами лайка. 30 каси дига лайк бизанед. Э алҳамдулилло, бародаро, алҳамдулилло, фаҳмидагианд. Бародаро уже фаҳмиданд, ки СМ Петух кияма, киям. Уже ҳамара фаҳмидан, бародаро. Ҳамара алҳамдулилло фаҳмиданд. Ҳами як ду сета парчугана рунда ино очай чуна нағз намебинам, барои ҳам қадари ҳам хел мегардам. Уже бародаро алҳамдулилло гуфтестам, ку 80%-ш фаҳмид. Иношани мефаҳманд. Мефаҳмам, мефаҳмам. Бобош, зинда бошӣ, саломат бошем, бародарҷоно, саломат бошем. Алло баракатон тад. Охи байни уно чӣ кори мекунад, намекунад. Акман ҳамин намиёра ку? Э брат, ҷо шидӣ? Ҳамиёра бояд ку, медонӣ нами чӣ хелиай, бародаро, бояд намиёра ма бугум ки бояд ма бибром намитари ҳамунора, намедонам чӣ хел бугум, заставить кунем ё ки намедонам. Уно агар гап бизананд, ман ӯра бояд гапзанӣ намонам, ман ӯра бояд гапзанӣ намонам. Гапе ки нами инамиё мехоҳам, бояд гапҳои ҳамиёра ма бимонам дар уҷа. Да хеле гап нест, ҳар кас мнение худшай. Салом алейкум. Салом алейкум, ака, бахшиш зиёд, браҷон. Ака. Дар рӯза якум ҳам хидмат нишонатам, ман блогер нестам, родной, я бор даромадам, хеле ишона ширина туғра. Бобош, я 5 минут вақт мети, ман я ду чақчақ мекунам, родной. Брат, чақчақ кинам инҷа. Ман ҳами я бор, ҳами я дуюм бора эфири даромадастам. Я бор даромадам, савол додам, ки та ҳами корро сум кор мекунӣ, гуфтӣ не. Ман гуфтам: тамом, брат, ягон гап нест. Як чизе мегум, ака, нашод бародари Муҳаммад, нашод бародари Аюб, бародарам, хуб гандам, мусалмонанд, тоҷиканд. Ман якум ҳами Аюб сар мекунам. Ҳами Аюб мехезам, мақсад ҳамара террорист мега, ҳамара ва ҳам калимаи бисмиллоҳуш террористай. На факт дора, на далел. Барои як каса террорист гуфтан, ту бояд доказать кунӣ, ӯ марда. Ҳазор раҳмат. Ба як гапи дига, ака, мега ки ман ютуба тоза мекунам, нашод сбор исбрен, сбор усбрен. Худаш як бор як картамон Тинкоф буд, Тинкоф буд, ака, ман намефаҳмам. Ака, ман барои ҳамёра ку, акаҷон, як дақиқа, ман барои ҳамёра мақсад хеле пирран, хеле омӯхтан, ман ҳамаша, ака, тамошо кардам. Як Тинкоф буд, Тинкоф буд, ака, ман дар Москва нестам, ака, ман дар дигар шаҳрам. Ҳам хай зад, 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 нашиду айбайн рафт. Ӯ на ҳеч ка, на пулаш партов, ай дасташ ҳечи наомад. Раст ки ай дастат намеояд, як кас дигара ғам натеҳ, як кас дига монра корша кадан бигира. Анака дуюм гап, ин миненаи май, бра, бародари, миненаи май, и фикр ақидаи май: любой душман барои як каса мақсад шикастан, барои як каса мақсад против ӯ кор кардан, любой корро кардан метавонад. Ма ба миненаи ма, ма фикр мекунам, ҳамин заводе ки, ҳамун сехе ки мардуми тоҷик кор мекард, Аюб фурӯхтагиай. Фаҳмиди, ака? 100%, 100%. Чи, ака, ман гапҳоро мегӯм ба хотире ки ман ира депортатсия мекунам. Ман рафтам да чин чи мақсад Россия жалоб кардам, ихелӣ кардам, ҳамаро уже рӯи рост гуфтеста, ки ман фурӯхтестам. Фурӯхт, на, бародари Дибека ҷош нафурӯхт. Не, ман ҳаму ба чизи Идибека тамошо кардам. Мақсад, ман барои ҳамин хулоса баровардам, ки ҳамин ҷара фурӯхтагия, ки так что бидонем, ки ҳамин гуноҳ дар сари Лангарӣ буд. Ак ман бобоҷон да ман рости гап кор надорум, мардак, ман вообще дар ӯ бора гап намезанам, но ҳамин Лангарӣ бояд удар бихӯра, ки ҳамина ба айрӯи ишда чанд одам бекор монд. Ин миненаи май. Анака гӯш ки, нашод Муҳаммад мегум, бародари азиз, ман аку бахшиш, ман гапзанӣ намондум. Нашод ҳам бародари Муҳаммад мегум, ман кардам, видеоша тамошо кардам, мега ки я видеошда мега ки ман барои просмотр қати Лангари мақсад спорить намекунам, хеле намекунам. Хорошо, бародар, гап нест. Ту барои просмотр набоша, барои популярный барои реклама набоша, чӣ ба дар барномаое ки ту Лангарира видео мекунӣ, ту мақсад дар чиз реклама мезанӣ, дар чиз реклама мезанӣ? Ту назан. Раст ки ту против ҳами одам гап мезанӣ, ту нака ҳами чиза, мақсад дар байниш реклама назан, ответ бите дар васт ки ту уқа гарини, мақсад уқа мефаҳмидагӣ. Анака дуюм гапаш, ӯ одам медонӣ, ака, чӣ хели одамай, и хеле бигем ба хулиганӣ, бигем хуча гарини мегира ку. Ту бояд пеш ма биёй, ту бояд пеш ма биёй, бахшиш пурсӣ аввалаш, ки ту на сарқонуни, на қонуне ки ман ту бахшиш бипурсам. Якумаш. Дуюмаш, ту вақте агар хита ба ақл мегирӣ, хита умный мегирӣ, ту бояд занг бизанӣ Лангарира пушти экран: бародар ё додар ё ҷура ё ака, ҳамин корат ошибка й, ҳамин корта ту ҳам хеле, ҳам хеле гап хабар омадеста, ту айрӯи гап ҳар кас қати ҳамин одам ҷанг кардестӣ. Ай назараш бигзарӣ. О, ту бояд занг бизанӣ, бигӯи: Лангари, хаям хеле ҳам гап кардестан, тра ҳамин гап ростай, нотуғрия, чӣ хеле, биём як сари хулоса биёем. Ту рафтай дар тарафи Европа, сини ҳама зурӣ дорӣ. Валлоҳи қасам, ҳамин боварӣ дорам, ҳамин любой одам бугуза, ура хунукш мезана, ака, мардак бурӣ. Ӯ бигем гаре нест, ҷангӣ нест, хай ҳамин гап хатин ҳамин айдурӣ мешинӣ, гап мезанӣ. Бародари азиз Муҳаммад, ман медонам ҳамин чиза ту можи тамошо мекунӣ, ту мара любой ҷора биков ёфта наметонӣ. Просто як гапат мегум, бародар, ки ҳамин любой проблемара ту пушти саҳна да як бор занг биза, ҳамин одам тура послать кард, мақсад, баъд ту биги ҳамин одама видео ки. Бале, агар чиста ба хотири Аллоҳ бихоҳӣ, чиста ба одаму одамгарӣ. Ина нигоҳ ки як кас наиста пату одами ҳамаи қил била. Ман валло биллои қасам, ман одами ҳеч ка нестам, алҳамдулилла. Ман на ай лангарит, на ай лангаритам, на ай аюбтам, на ай дигари дигарат. Ман ба кадом хотири ин гапҳоро гуфтаистам? Вақте ки ҳамиҷа як барноя видеои кира Идибека тамошо кардам, Идибек мега, вақте ки ман ҳамун завод рафтам, дидам дига гапай, ман накардам видео. Мақсад ё ки ҳози ман видео кунам, бо меган ту пушти лангарира гирифтаисти. Ба он хотири мегам, ман накардам. 100%. Ҳамун одам ки ба ҳамин хулоса омада бошад, значит, эй бача, ҳамин одам бегуноҳай. Чӣ дар кор як каса мехоҳем, мехоҳем? Э шеринар, охи нигаҳ кида, э шеринар, охи нигаҳ кида. Ҳамун духта ака дора. Ҳамун духта мисол ака дора, авлод дора. Бояд намиҷа бибурой гап занӣ ки инами гуноҳи инами духта инами хелиай, гуноҳи инами бача нами хелай. Оё э бача, оё нашунидем ки пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт, мақсад паси парда кунен? Оё нагуфтанд? И ба худо и одам ку просто барои просмотр, барои намчиса. Э бача, ман гуфтаистам ку бародар, унам ина ис зад, ус зад, Сайҷалол аҳдия кай. Э бача, аму аҳдия баромад гашт, гуфт ки акай Исем Шарипов гуфт, чем сурати мара задан, хайп кардан, гуфт, сурати зан табзан, гуфт. Барои одам нест, бародар. Тамошош кардам, 100%. Не, акиҷа як чиз дига, як нои дига, браҷон, ки ман намефаҳмам, чӣ ба ҳамин одамо пеши ту меоянд, допустим, дар видеои ту дига гап мегӯянд, ус мераванд, ура занг мезананд, дига гап мегӯянд. Ҳаминҷа чӣ проблема? Ма бугумат, бародарҷон, бугумат ака, барое ки вай гулакай, вай беҳақлай, бародарҷон, фаҳмидӣ? Вай беҳақлай, гулакай. Э бача, ҳами нигаҳ кида, бародар, номта намедонам, ака, нигаҳ кида, ҳами ҳозир ку, ҳами ҳозир ман агар бугум ки бигирам биброрам да ҳами хел, ҳа, ҳами хел одаморо бугум бигирам биброрам, бовар ки интернет при ҳами зану шу мешава, иш мебурая, занша видео мекуна, уш мебурая, шуша видео мекуна, ки мара нам хеле сир кардай, мара нам тари чиз кардай. Э бача, мо агар рост вай накунем, нагем ки наи раи ростай, инаиш раи, и рӯзи дуроз зану шу мебуроянд, дар интернето баромад мекунанд. Барои бояд мо ай чизо. Ман медонам, браҷон, просто ман ҳамин қаминӣ доштам, бовар мекунӣ, ман эфир та чанд қашида доштам, номерои ватсап та бугу, родной ҷон, ман як бор матра отдельно ман хита занг мезанам, родной. Тами телеграм да наме бигир, 920 892 0108. Бародаро, медонам зангзанӣ сар мешава, илтимос, паделами интаре хеле чӣ не да, дар шумо садқа. Ман мегум то 920 920 892 892 0108. Илтимос, мақсад ягон хизмат хати, ягон чиз, илтимос, плюс ҳафт, ҳо, брат. Ман, родной, плюс як қати зангат мезанам. Хоб, брат, гап нест. Плюс як қати зан бахидам, чақчақ мекунем. Алло нигаҳбонтон, браҷон. Иншолло, худоҳофиз, худо нигаҳбонат боша, бародарҷон. Хоб, хоб, зинда бошӣ. Хоб, бародарҷон. Бародарое ки нав дромехи шоме шерои нар, бародаро, болои экрана бизанед, як дта сета, дта ҳами табиза, худаш лайк мешава, мақсад бо эфир гарму ҷӯшон мешава, хубай. Бародарое ки чиен, бидурен, эфирда бидурен. Рустам, ва алайкум салом, бародар. Алайкум салом, ака, алайкум салом. Акай лангари, чӣ хеле соз мағзи, саломатит хуба? Алҳамдулилло, бародарҷон, худат хуби, тинҷӣ? Э рӯзаест, ман эфири да друман. Лабай, ака, алайкум салом, ака, эфир даем, ака. Инам мондум, бародар. Салому алейкум ҳаматонда, радноё, акав, дударо, апав, ховаро, дастонҷон, мужико. Шунавидесан, ака? О, ҳамҷа шунавидесан, о, брат. Акаҷон, ман як гап мегӯм, ман пишти ягон каса намегирам, ака, ҳами харакетски одам мегам, ман тита сағира кузобам, мисоли гап, мамашка май помира, ака, ман дар кузоб калон шудагиам, ака, вақту ҳамешноно мешиносам, мақсад, ака, ман пишти ягон каса намегирам, ҳаму Есим Шариф ба, ҳаму Исоқов Аюба, ҳаму айгудак говарагардагиш то калониша бигом, даданаш бигом, ака, об рӯба пас меги, ака, худо қасам, шармандагарӣ нест, очашагом. Любой шудака доказать чун мекунӣ, чун намефаҳмам. То метан. Худо битарсен, чӣ хели марда ки не. Во ба номияло, ака, хайфануд мефаҳмам. Ая қай бачакои помирем, ака, мега ба худо шармандамо кардем. Рост мега. Ягон грам зарар мусулмон. Ака, фаҳмидӣ? Рост мега. Ака, форсию гӯш мекунанд, юра айбай ба худо. Ба номи Алло, ака. Ба худо. Бале, брат. Ба номи Алло. А бача, ака, любой хеброварди доказать карди, ака. Любой намуд чӣ карди, ака. Леки охи чун намефаҳмад, ака, о номусулмонам, ба худо, ака. Он ҳамҷа шидагӣ ба номи Алло мардума ба гумроҳӣ мебаранд, хели мошенникӣ. Ака, ака, мо шумо да чӣ мехоҳем? Гап нест, брат. Зинда бошӣ. Ҳамаша до салом гу бародарора. Зинда бошӣ, брат. Иншолло. Иншолло, гап нест, брат. Хоб, бародар, майли. Хоб, майли. Хоб, брат. Бобои Лангарӣ. Лабай, ака. Саломатит хуба? Алҳамдулилло, ака, худат гап мезанӣ? Як бародаро қачақ гири, ма як бидром, ягом хоки бало мегирим, мебурам, гушнаям. Гуфтум, даҳан гап занам. Қатима гап мезанем. Биё, гап занем, намефаҳмам. Эфем Шарипов бораи Асоқов Исуфа Қассоб кия безор аҷун шудем. Кинои ҳомиёна чия қа серия мебуроре. Мемоне ҳам мардум як чи тамошо кунам интернет. Ба худо қасам, ҳами интернет медуре, аи ответ мета, ишта и ответ мета, намемона ки мардум як чи соз тамошо кунам. Эсем Шарипов ответ дод Лангари, Лангари ответ да вай, вай ответ дод Аюб, Аюб да Бохтари, и чӣ рӯзае мардум? Камта шумо ақл биней, хитун чӣ кокаесе? Чӣ гапай? Мардак дар кор мен дастройка бефарам я спокойно, мисол, асабом ором ша бидром, як чи тамошо кунам, зиқм зиндагида медроя ответ Эсем Шарипов, Аюб, дигар дигараш. Охами, ака, ма гом шаба худо кор Бобои Лангар, ба номи худо, зарари мусулмонӣ намонда дар ин мардум. Ака, ма меора ба худо вообще кор намегирам, просто обидно дар чияй ки инай мардак биромадай рӯи рост мара террорист гуфтеста. Э, бача, ту паат, ту медонӣ чӣ гап зестай? Лабай. Бобои Лангарӣ, бобои Лангарӣ. Алейкум салом. Мебахшед, акаҷон, ҳамон зане ки фарзандашон худаш ба ҷои ҳамин вай реклама кунед, ҳамраз пул ҷамъ кунед. Биёр, апа, бидро рушами дурунда. Бигӯш, бибрӯ. Модар гиря дорам. Ватсапи ма да инами да ватсап да бинавис, апа. Биё, биё, биё. Бимбарам да апам. Бинавис ма да, апаҷон. Ҳози бинавис. Биё, апа. Бобои Лангарӣ. Бесин, биё, грос мегӯ. Лабай, лабай. Илтимос, як хеле ки як ҳафта як видео, видеои хуб парто, ки як кас бина, буга раҳмат. И чӣ рӯза, ба номи худо, вай боша, очкиёш ранги кунфу панда мондагӣ, ақлш ранги айсалидор фарқ намена, тоба кам гапзаниш вообще дар ягон ҷо дуруст намеояд. Ӯ Аюб шоша, Аюба та ман дар таи любой камтаи любойташ ҳақора найсагим, отвечать мекунем любой аму Эсем Шарифша ишам бидроинам ответа. Ба худо қасам, айба. Пага фарзандои шумо калон меша, чӣ меша? Мега ки отам я долбоёб да дар интернет, я долбоёб да. Ба худо, ба номи худо, ака. Фарзанд мега отам я долбоёб да, манам фарзанд я долбоёб, ҳеч ка ҳурмат чӣ менам. Пага фарзанд калон мега ота я долбоёб, фарзандшам бикунам бизанем я долбоёба. Одам заи сайхча охи блогер шидис, оши шава хушрӯ, як видео ку, як насиҳат ку, як чӣ ку, мисол, ҳамн одам дигар кас тамошо куна, айти ибрат бигира ё як каса ёрдам ку. Ина ма бобои Лангари хита тамошо менам, ина бобоҷона тамошо менам, мисол, зуборотуна, чизотуна хай дастгирӣ мекунем мардума, дар барш ҳаст, дар қавати мардум ҳасте, ягон претензия нест. Ҳатто что хеле не, алҳамдулилло, бароям хака ба худо ман ҳамин та мекунам ки мегум мақсад мегум ҳамин дастгири якдигар бошем. Ҳамин қа санг мезананд, ҳамин бо мерам мекунем ки что ба ҳамин мардум бага ки бояд мо ёд бигирем, дружно бошем. Ҳозир мо дружно бошем, моро ҳеҷ ка ҳечи гуфта наметавонад. Ба ёд аст ака Исмоил я занака гири бурку хати гудако чор гудакаш. Ҳамин қавми парокандара э бародар ака, ҳамин қавми парокандара, ҳамин мардуми парокандара Парвардигор ҳамин та сарсону саргардон мекунад. Ҳамин қадар бояд мо як ҷо бошем, э бача, мо бояд дружно бошем. Бобои Лангар, мо анами хелием ки дар ҳама ҷо шата мехӯрем, анами хелием ки гап мешунавем, ҳами хелием ки ози чишми дан надорад. Агар мо ранги дигар миллатҳо дружба бошем, ранги чечениё, доғистониё ку ҳеҷ ка дилон меша мора қапа. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Просто имуна мехӯрем. Ака, ҳамин недавно, ҳамин недавно дида будӣ ҳамин масъала қати кадомеро кишта буданд, ки хеле чизо шида буд ку? Тамошо кардӣ? Бале, бале. Ҳамин тамошо кар бошӣ, акай ман ки бошӣ, киҷо да будан гап зананд? Ҳамино дар киҷо будан гап зананд? Барои тоҷики худшон намезананд. Агар ман бошам, барои мара гап мезананд ака. Барои чӣ ба уно гап намезананд? Ин қа мардуми моро киштанд ку, ин қадар мардуми моро киштагиянд. Ин чӣ гапи не, а мардуми дигар миллати худша ширин нестем. Бобои Лангари, ҳозир ту дигар миллат бошӣ ку, ҳамун Эсем Шарипов Исоқ Аюбу гап задан наметуна. Гӯшун дар кунуш рис мекуна дар кошан. Ватсап да чӣ накарди апа? Бачаҳо, кадомет ки мисол гап занем, марҳамат будро гап занем. Ҳақорат пақорат. Аммо мо бугӯш бибурай, ҳозир ҳаминҷо корша буд мекунем иншоалло. Бугӯ бубурай инҷа иншоалло ҳал мекунем. Саломат бош акаҷон, зинда бош ака. Иншоалло ҳаминҷаем тамошо мекунем. Дуо ака, иншоалло тамошо кунам. Хоб акаҷон, хоб. Ҳаромхӯро Руслан, агар ки ман ки ҳаром ки бихӯрам, Аллоҳ маро дар лаънатш гирифтор кунад. Не ки агар ту бихӯрӣ, Аллоҳ туро дар лаънатш гирифтор кунад. Тамом бародари азизи нам. Ҳаст ягон кас бародаро агар бошад телеграма да бидурен. Лангари зинда бошӣ, саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошед, саломат бошем бародаро, зинда бошед. Акай Лангари вафиш, саломат бошӣ бародар. Хурдам. Охи не, барои чӣ бугум ҳаққи хоҳари тура хурдам ки бугум ки хурдам. Ҳо бародарҷон, ино ҳамитариян, иёро ҳами ҳаромхӯр мега гуфт аби худат ки ира бояд бугӯӣ ки ҳаққи хоҳарта хурдам. Ҳо ата бибро уна ӯ мега хурдай. Хай нахӯрда бошам, марҳамат бибро доказат ки ман гуфтаистам ки ту лаънати Аллоҳро чӣ медонӣ? Ман гуфтаистам агар ман хӯрда бошам, Аллоҳ маро дар лаънатиш гирифтор кунад. Не ки агар нахӯрда бошам, туҳмат мекунӣ, Худо дар лаънатиш гирифторат кунад. А ту лаъната чӣ медонӣ? Ту намедонӣ. Ё ку кияй бародарҷоно, бибурен телеграма дохил, на бибурен дар телеграма мегӯм, намебурен. Так, чира бародарои азиз? Салому алайкум. Алайкум ассалом бобо Лангари, сози хубӣ? Алҳамдулилло бародар, шумо хубен тинҷин? Мешава, раҳмат, саломатиё созан охи ака. Алҳамдулилло бародарҷон, шумо хубен, тинҷин? Шукрона Худо мешава, раҳмат, гаштаистем ҳамин ҷурда. Зинда бош. Ма гуфтам эфир бидрам, як аҳволпурсид кунам ака. Гап нест бародарҷон, Алло баракатта. Саломат бош шеринар. Паноҳ ба Худо шеринар ба пеш. Хоб бародарҷон, зинда бош. Алло баракатта бародарҷон. Саломат бошед. Али Сафар киҷо? Лабай. Лабай. Акаҷон, ина холашка связь даям, оғозашон нест, ба зӯр гап задистам. Агар тонен худашон ба ина прямой буроем гап занем. Апа, салому алайкум. Алло, апа, салом. Апаҷон, нағзи, хубе? Апаҷон, шумо дар Тоҷикистоне ки дар иҷаин? Дар ҳамин ҷаин шумо ита, шумо ита апаҷон дар эфир дрома метавонен гап занен? Ҳаст дар пештон ягон касе ки апаҷон гап зана, бигӯяд ки чӣ хеле кан? Салому алайкум. Алайкум салом варахматуллоҳ. Бобош, този, тинҷӣ? Алҳамдулиллоҳ ака, шумо хубен? Бобош, ба Худо қасам, гап надорам, қатъан ишон наметунам. Зинда бошӣ бародарҷон. Ҳамин бачат стройка ғалдагӣ ҳамои апаҷон? Ҳамои, ҳа. Фаҳмидам апаҷон, фаҳмидам. Бобош, намедонам чанд каса оз ман утра тамошо дорава. Бобош. Ҳо, агар биброя бо хуб мешава иҷа, ҳова. Салому алайкум ба ҳама дӯстон. Ба Худо қасам, касе ҳам бобоша ё акаи дидека гап мезанад, лаънат ба падару модараш. Лаънат ба падару модараш, ба Худо. Хизматҳои мардакуро намедонад, лаънат ба падару модараш. Ҳозир ман роид мекунам апа, ҳамун чи да медрои меҷихиш поделиться менависона миёй апа. Охине ман фаҳмидам, мисол агар ин хел кина, ин хел хуб ада, апа иҷа биброя, мисол ита хубтар ада. Хай майли, биёя чӣ кина, ман биброя гап занам, хел ман ҳозир бародарода муроҷиат мекунам. Бошад, майли. Биёй та видео визо зангиш мезанам. Майли. Хоб, майли апаҷон. Хоб, майли. Майли. Бародарои азиз, ҳами бародарои азиз, шери нара айгҷоғ, алҳамдулиллоҳ, 0303 бародар айгҷоғ успед намекунам. Бародарои азиз, нигаҳ кунед, ҳамин модар ҳамин бегаҳ як наворе ки биромаги буд, агар ки дида бошен дар канали кида акай бобоҷон, да ҳамин модар бачаш чӣ шидагия бародарҷоно, ман ишонтон может ин хато кардам. Салому алайкум. Алайкум ассалом бародар. Ҳазрат, хуби, тинҷи? Алҳамдулиллоҳ. Салом. Алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ бародарҷон, як минут. Модар, салому алайкум. Салом, як минут, як минут, модарҷон, як минут, чтобы ман это чиз кунам ки чтобы бародаро бибинанд, чиз кунанд, модарҷон. Так, ҳамин номерое ки дар акай бобоҷон омагиай, ҳозир ҳаминоай модар, ҳа? Ҳозир модар, ҳозир модар, ма ҳозир модарҷон, ма телефони модератор ягон кас ҳастай ки ҳамиҷа бестак, ҳамиҷа бест, ҳамин номерора бигир, ҳамин номерора бигир, ҳамин номерора бигир ки ҷон, ҳозир як минут бест, дур нара. Бародари азиз, ҳамин модара як минут, як минут так тамошо кунед, дар шумо садқа. Ина модар, ина модар, модар як минут тамошо кунед. Дар шумо садқа бародаро. Модератор ҳамиҷа ҳастӣ, бинавис номрора 952 плюс 7 952. Чока бошай модар. Ҳози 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 мегум. Плюс 7 952 516 05 93. Бинавис авира байништа ҳарфак ҳарфак бимон ки штоби чӣ шава? Плюс 7 952 516 05 93. Нависонди модератор. 952 516 05 93. Лангари даҷол. Саломат бошӣ бародарҷон. Баъд бугу дигар кор надорем, хеле як касе ёрдам карда наметавонӣ, рӯз катагӣ дар рӯи миллион гап занӣ. Модератор куҷо шудӣ? Бале, созиш кард. Яна хиш 516 05 05 93. Ансори не мебуроя. Бале, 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 ансори не. Бародари азиз, ҳамин модара ка камтару гӯш кунен, дар шумо бимбарам. Ҳамин модара гӯш кунен. Ана модар баланд баланд гап зад, модарҷон гӯш доранд бародаро. Ана як салом алейкум ки модарҷон мефаҳм. Аллоҳи меҳрубон сабр бита модар. Салому алейкум модарҷон. Мефаҳм модар, мефаҳм. Алло сабр бита модар, мефаҳмам. Худо сабрат бита. Худоҷон сабрат бита модар, мефаҳмам. Бародари азиз, ҳамин номере ки дидестен 952 516 05 93 номрои ҳамин модара. Хоҳиш мекунам саҳми худтона бигзорен то фарзандша бигира биравад дар ҳамин ҷаҳай. Модар овозаш намондай. Субҳаналлоҳ. Бародарҷоно, хоҳиш мекунам ҳамин модар и дар программа баромада наметавона. Мо ба ҳамон хотир гирифтемш дар ҳамин ҷа. Илтимосон мекунам. Акай бобоҷон, бале, ҳо бинависонеш. Ина 952 952 952 516 05 93. Агар бекор боша, акай бобоҷон бибуро ҳамин чида дар через телеграма бубудро. Бародаро, хоҳиш мекунам ҳамин модарра дастгирӣ кунед. Ҳамин модар дар ҳамин ҷо. Модар аз куҷо ҳастӣ ватана? Фаҳмидам модар, Тоҷикистон аз куҷо ҳастӣ модарҷон? Варзоб? Ай Варзоб модар? Ай даҳанаи Варзоб будастай. Ай модар аз даҳанаи Варзоб будастай бародарҷоно. Дар шумо садқа. Ина акай бобоҷон нависондестай. Номро поён дар нависондестан. 952 516 05 93. Алейкум салом. Хоҳиш мекунам ҳамин модарра дастгирӣ кунен. Номерош 952 516 05 93 Сбербанк. Ансор Ансор не мебуроя бародарҷоно. Асрор. Асрор не, асрор не. Асрор не. Ма ҳозир бародарҷоно худам эфир ки биромам бо худам иншоалло ки саҳми худам мегузаронам. Дар шумо садқа. Бародарое ки нав дуромаден, болои экранда ду бор бизанед, лайк бизанед ки то баланд шавад. Модар овозаш гирифтагия, дигар модар гап зада наметавонад. Бародаро закрепить кардагай ин ҳамин номерои ҳастай, закрепить кардагай плюс 7 952 516 05 93. Субҳаналлоҳ, Худо сабр бита. О ҳамин номеро картаҳан, ҳо номеро номерои модар худшан, ова бародарҷоно. Дар шумо садқа гирен 1000 рубли, 1000 рубли, 2 рубли бигирен, як ҳаракат кунем бародарҷоно. Модарҷон, фарзанд чанд сола буд? Дар ови чишмат бимбирам, гиря накун. Иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Алло сабрат бита, модар. Сбербанк ай. Иними закрепить кардагай номеро. Ака хама да поён, он чӣ нависа мегирам? 30 сола буда? 30 сола. Ягон фарзанд доштак? Дута фарзанд дора. Алло сабр бита. Алло сабр бита, модар, иншоалло ҳамаш хуб мешавад, зиғ наша. Ина ин санҷиши Парвардигор ай, модар. Бародарои азиз, ҳамин модаре ки ҳозир дидестенаш, гап зада натонистестай. Хай, бародаро, шумо бифаҳмен, ин модар бечора ови дидаш намондааст. Фарзандаш аз тори криша ғалтидагиай, мурдагиай, бачааки 30 сола, соҳиби ду фарзанд, зан, фарзанд, соҳиби ду фарзанд. Бародаро, ҳамин модара фарзандша гирифта роҳӣ кан дар кор. Ина модар дар ҳамин ҷо ҳай, дар ми Москва ҳай ҳозир худаш. Модар дар ком тарафи? Дар Подмосква, дар тарафи Подмосква, Лосино Петровни. Бародаро, кадомед ки бидонен, хоҳиш мекунам, ай модарра дастгирӣ кунем, бародарҷоно. Номрои карташ дар поён да ман закрепить кардем: 952 516 05 93. Алло сабр бита, баро, алло сабр бита, модар. Душанбесин, модар, Душанбе Сити надорӣ карта? Бугу номро та, модар, Душанбе Ситита. 93 548 39 48. 93 548 39 48. Бародаро, Душанбе Сити номрои модар, картаи Душанбе Сити шамиае: 93 500 чанд, модар? 93 548 39 48. Алло сабрат бита, модар, Худованд сабрат бита. Конечно, бародаро, сад офарина. Ҳо, асрор мебура, бародарҷоно. Ҳо, аз шумо садқа, бародарҷоно, модарра дастгирӣ кунен, илтимостон мекунем. Бигирен, як ҳаракат кунем, бародарҷоно, модарра ҳози ҳаминҷа корша буд кунем. Дар шумо садқа, бародарои азиз. Алло баракатон та, бародарое ки гузарондестен, алло баракатон та, бародарое ки дастгирӣ кестен, Худованд дар умру ҷонтон баракат бита. Бародарое ки зуртон намераса, бародаро, ҳеҷ гапе надорам, болои экранда бизанен, то навори мо паҳм шавад, то дигар бародаро бидроянд, иншолло ки мебинанд, дастгирӣ мекунанд, ёрдам мекунанд. Бале, асрор мебурад, бародарҷоно, бале, Сбербанкай, бародарҷоно, бале, бародаро, асрор мебурояд, Сбербанк мебурояд. Бародаро, илтимос мекунем, дастгирӣ кунен модара. Дига мо модара дига ғам натем, бародаро, модар ови дидаш гап зада наметавонад, субҳаналло. Худованд раҳмату мағфиратш кунад. Худованд раҳмату мағфиратш кунад. Яке аз қасрҳои Ҷаннатулфирдавсро насибаш бигардона модар, иншоалло, иншоалло, ки меҳнати ҳалол омагия, аз тори стройка ғалтидагӣ, меҳнати ҳалол омагия, иншоалло, ки ҷош биҳиштай модар, иншоалло. Бародарҷону бародарое, ки нав дромем, хушомем, бародари азиз. Модаре, ки мебиненаш, айни ҳол модар фарзанди 30-солаша аз даст додагиай. Бародари азиз, номерои картае, ки поён дар 952 516 516 05 93, номерои ҳамин модар ҳастай. Ёрдамшон кунед, дар шумо садқа, бародари азиз. Ёрдам кунед модаре, ки то бародармо раҳматира фарзандша ба Тоҷикистон бигира бара. Бале, бародарҷоно, Асрор мебурояд. Бародаро, хоҳиш мекунем, навора паҳн кунед, ки то дигар бародаро бидроянд, то дигар бародаро бидроянд, фокуси шаванд, дар ҳамин ҷа аз ҳоли модар хабардор шаванд, ки то саҳми худшона бигзаранд, то дар бари модар чих бесанд, бародарҷоно. Бале, бародарҷоно, номрои нами поён дар 952 952 516 05 93, 952 516 05 93. Асрор мебурад. Бародарҷоно, хоҳиш мекунам, номро номерои модарай, илтимоссон мекунам, чанд қариб боша, ҳадди зуд саҳми худтона бигзаронем, бародарҷоно. Бародарое, ки зуртон намераса, бародаро, ба хотири Аллоҳ, болои экранда бизанем, ки то эфири мо паҳн шавад, то дигар бародаро бидроянд. Чӣ гапа, ширинар? Бародарҷон, ҳами модаре, ки мебиненаш, бачаи 30-солаш, соҳиби зан, ду фарзанд, аз тори крыша меғалта. Алло раҳмату мағфиратш кунад, гузашта мешавад. Чай сделать. Знаю, хотела что меня закрыл уже все. Ты очень плачешь, поэтому не могу. Это понятно. Так хорошо. Так сладко. А сделать чай. Что он тебе душу травит? Бародари азиз, хоҳиш мекунем, навора паҳн кунед, илтимоссон мекунем. Номрош 952 516 05 93. Бале, номрое, ки мебинен, бародарҷуна, ҳамин поён дар номрои ҳамин модар ҳастай. Не показывай. Сейчас говорит, Наши люди хватаются много за так. Ну, они такие вот, вот хотят помочь. Это я просто сами. Модарҷон, шумо, модарҷон, шумо гап задан, модар, модарҷон, шумо бишинед, гап задам гирен, иншолло ки ма дарш чӣ мекунем, чӣ кишид, бо зангит мезанам. Хоб, модар, шумо бишинед, мо ғамто наметем. Аллоҳи меҳрубон сабри ҷамил та, иншолло ҳамаш хуб мешавад, иншолло. Хоб, модар. Бародарҷоно, субҳаналло, ма дигар намедонам чӣ бигӯм. Бисёр нависондем, ки модар, мақсад, ғамаш натем, ена сухантона дар замин намондам. Бародарои азиз, номеро 652 516 05 93, саҳми хитона бигзаронем, бародарҷоно. Аллоҳ шоҳид аст, э бародаро, ирӯзу эй азиз, бародарои азиз, хоҳиш мекунам аз шумо, бародарҷоно, номеро, номерои модар 952 516 05 93. Субҳаналло, хай, модарра дидем, бародарҷоно, дигар чӣ бигӯм? Биен, э бародаро, нигаҳ куненда, ҳамиҷа баъзе ҳаргап менависонен. Э бача, ҳамин бимон, инами ҳолат, инами моменте ки ҳозир ҳаст, ҳами модари хита бимон. Абача, медони, модара нигаҳ, ки аз гирьяра овозош гирифтагиай, ай гирьяра овозош гирифтагиай. Субҳоналло, совистон куҷодай, виҷдонтон куҷодаҳай? Абача, накунени, хеле дастгирӣ кунене, хор мекуне, мардакои хуб. Абача, наоборот, бояд дуои хел модароро гирифтан дар корея. Бечора бачаша тори бонгомай дар замин зада мурдай, бечора. Ина нигаҳ кунед, модар овои чишмош рехтестай, гиристестай, фарзандаш дар морги хинук ховай. Ҳами камтар ҳамиҷаро фикр кунем, бародарҷоно, камтар ҳамиҷара. Ба худо, ҳами баъзет фақат душмон, ман намедонам, ман намедонам, ба худо, чӣ хел ҳами душмон мекард ё таваллуд шидагиен. Ака, чанд сум ин модарда лозимай? Бародарҷоно, намедонам чанд сум лозимай. Видеош карда будан уҷа, ҳамиҷа ки чӣ кардан, ман гуфтам, майли, бубуренаш, аб зур расход шав. Охин ҳамо 100 000 бигем, бародарҷоно, мисол, то худаш, то рафтани исусинаш бигем, ҳамо 100 000 мешава. Субҳаналло, бародар, миллион инсоно да бовар кунем, бародаро, кам аст. Миллион аз суме ки фарзанди ӯ да як попшӣ мехара, як либос мехара, медонӣ ки чӣ қадар савоб мешава, бародари азиз. Имрӯз модар муҳтоҷи кӯмак, конечно, бародарҷоно. Бале, ина бародар, Алло баракат шта. Номрош дар ҳами ҷа 952 516 05 93. Ман, бародарон, наметавонам пурсида, ман наметавонам пурсида, ки чанд сум, чӣ хел. Ман чиста холисалило, бародарон, ман дастгирӣ мекунем, ёрдам мекунем, мебро мерам. Бобош, салом алейкум. Алейкум салом. Бародарое ки биёен ку, ҳаст ягон бародар, биёен, барое ки ҳамин торда бубуроя, ҳаминҷа бубуроя, камтар насиҳатшон куна ҳаминора. Ҳаст ягон кас? Аки мо мардакҳо уже насиҳат карда дига наметонем. Бародарҷон, намедонам Душанбе Сити номаш чӣ меброяд. Апай Замира, намедонам Душанбе Сити номаш чӣ меброяд. Муҷа чиз кард, ман номерша ки гуфт, гуфтам, дигар фуромӯш кардам. Омин. Бале, бародари азиз, дастгирӣ кунед. Алло шоҳида, ки имрӯз рӯзе ҳастае, ки ин модара шумо хай дидем. Просто болои экран да бизанед, иншолло, ки хайр аст. Бача, тата ҳафта кам. Салому алейкум. Алейкум салом. Ай модара ҳамози дидӣ да эфир? Видеоша дидам. О, ҳамози чӣ кардам, миги, гап задам, миги, бародарора гап задам, ки ман ҳаминҷа ягон чиз бигирам, мебурам ози. Хоб, бародарода гап задам, ки номерои карташ 952 516 05 93. Бародарое ки дидан, дар ҳаминҷа дидан, алҳамдулилло, ки дидан, ки мақсад ҳақиқат дорам модар. Оз ман миём, боз зангш мезанам, гап мезанем. Ту гап задам, миги, пока. Салому алейкум ҳама каса, бародаро, шӯзи хубе. Имрӯз медрӯи аққурат сар мешавад. Не, не, иншолло дидан, иншолло, ба амри Худо ҷа бародаро дидан, ба тақвоан дидан. Бародарон, ҳамин модарро як дастгирӣ кунем, фарзандша бигирад, хайр рӯӣ кунад. Лайка бизанед. Ҳамиҷода 600 нафаре, 400 нафар лайк задагия, бародару, 600 нафар шаванд. Аллоҳ шумо саломат бошед. Охи, 100 нафар дига лайка бизанед, иншолло, ба ҳам аллоҳ ҷамъ мешавад, ба хайра корро буд мекунем. Ина нигоҳ, ина, ина, ина нигоҳ, ина нигоҳ. Фақат мегӯяд, ки набечи шӯҳрат омад. Бародаро, инами ки инами замонавӣ блогер, инами фире драгона кия, ҳамира биги, блокш ки, дафш ки, бирав ҳамин паданалата, ҳамира блокш кине, бирава. Сбер номи Асрори о, ана ҳамин мебироя, Асрор мебироя нест. Ё инами, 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 инами хеле гапҳое, ки поёнда нависесан кун, педикои педико ҳам тарафи ҳамун сунан, тарафи нао қанчқиси маймунан. Яки оз иҷада аввалин дараҷа мушкилӣ анами дора, ҳамира ҳал кунем, иншолло. Ангари бояд ту Одинокий волк, одинокий волк. Ина ҳа нигоҳ кунем, бародаро. Анамира, анами одинокий волк навистагия ку ҳама тамира, ина ина ман бо ма скриншотш мекунам. Анамира, анамира, анамира запомнить кунед. Инамира запомнить кунед, ман оли шуморо нишон метавам, и одинокий волк кия. И одинокий волк, я оқи падар хоини лаънатия. Э, хоин поин тамом кори модара буд кунем. Ай, кори модара буд мекунем, охан ҳами моменти зур шидан, ҳами кони моменти зур хоин поина домадана гум скриншот кунем, кардам. Поинора ношукришон шава. Не, Гум кунем мақсади инора и гум кунем. Гап, и гапи ма задам, и гапи мара иҷа да 500 нафара, як рӯз, на як рӯз, ма як пага ё ки рӯз дига ма як гап задам, ина 500 нафар шоҳид бошанд, ки ма доказать мекунам да як гап, да як кор. Барои ҳамун Ира братва ҳамаш медонанд ки киян уно. Ин бародаро гуфтестам ку бародар, нигаҳ кун. Бародаро уже ҳамаш медонанд ки уно да ҳаёт киян. Фаҳмидӣ? Уже ё алҳамдулилло ма дидестам ки ино ҳамашон уже хит киестанд ки киян уно да ҳаёт. Барои ҳам қадр шумо чӣ кор канд, бояд чӣ кор кунем, бояд ози модарра дастгирӣ кунем, иншоалло ба хайр. Яъне Бародарҷоно, дастгирӣ бобои кунем. Лангарӣ дар пеш. Саломат бошем, бародарҷоно. Номрои модар ина поёндаҳа 952 516 05 93. Бачаш дар морги хунук ховай бародаро. И дар Бародарое ки кадом зуртон и мераса, дар хуш куҷо ба шида ҳолтон. хеле? Бародарое ки зуртон намераса, просто лайкш мезанен. Лабай. И дар куҷо шида ген хеле Москва да? Ҳо, ҳо. Я лайк Ина бо бизанам занг як. зада. Лабай. Алейкум салом ака, алейкум ассалом. Раҳмат акаҷон, шумо созен хубен? Лабай, лабай. О, банон ҳама сор мебарад. 100 нафари гап занед ака. Тамом. Ана нигаҳ кун. Ҳозир ака дами эфир дурома метонӣ? О, амура хчуна будрор зур мешавад. Тамошо кард. Тамошо кеста акаҷон, тамом ҳами тамошо ки кеста боше, тамошо кеста боше ака, ҳамиҷа тамошо кардан биге, ман ҳамиҷа мебуром, бо гап мезанам, худам ба WhatsApp занг мезанам, ишон метум бародарон мебинанд. Барои мо ҳам қадастар чинад. Чӣ гуфти ака? Ту қади модар биши, модара дилтӣ кун. Ака, акай ма, модара дилтӣ кун. Модара дилтӣ кун. Иншоалло ба амра Худо ҷа бародарои бананг баномус бисёранд. Мепартоянд. Иншоалло. Иншоалло, иншоалло ака, бепарво. Бале. Зинда бошӣ ака. Зинда бошӣ ака. Акаҷон, Алло бараката. Иншоалло ба амра Худои ҷа ҳар як мардбачае ҳаст, ҳар як мардбачае ҳастае ки ҷоншона метаҳанд. Иншоалло. Ягон майда парво накун, дастгирӣ мекунанд ҳамиҷа. Ҳамира, ҳамира ака, ака ҳозир занг бизанам, ҳамира метоним гуфта метонӣ акаҷон? Биё ман хел занг бизанам, шутоби бародаро бо бифаҳманд. Тамом, ин ака занг. Хоб. Ҳозир ака, хоб. Майли апаҷон Иброҳимҷон, хоб. Метониш Ҳозир занг дуроварда мезанем дар ҳамиҷа? Бародари азиз. Ҳа? Дар ҳами ҷои ма, дар ҷои ма дуровардаш метонӣ? Мега дуромада наметонам охи мегам. Ҳозир, ҳозир зангш мезанем, иншоалло ба хайр. Ҳозир. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Нафари дигар бизанад. Дар кадом территорияи бобош? Мо ҳозир дар Бангладеш ҳозир. Занг мезанем акара. Мақсад наздикиё нестӣ? Ҷо даем. Биё ба таи хонара, биё билайҷа мамашка ваас кесам давлениш мехеза, ҳозир мехеза, ҳам қарӣ мекунад ки Балеш, хоб ту чӣ кун майли. Биё ба таи хонара. Ба таи хонара биё. Салом алейкум. Алейкум салом. Ака сози хуби, саломатӣ хуб, тенҷ ака. Ало баракат ака. Ало баракат, зинда бош ака. Ин ҳаминҷа бародаро ина ҳама каса гӯшт ки ҳестанд. Ҳамура гуфтам ака, мегуфтӣ ки ҳамин ҳодиса чӣ хел шидагӣ буд. Иншоалло ки бародаро дар ҳамин ҷа гӯшт доранд. Ҳоз бо ман як ҷуда мошинро маҳан мекунам, кашро мебинанд иншоалло ба амраи худо ака. Иншоалло, иншоалло. Ҳозир ачкиёмам додем як бора. Ачкиё табу дод, модар ака ғам натем дига модар чӣ кунад? Не, не. Модара тамоман ғам наметем. Сари одам. Бовар ку овозош гирифта ай гирьяра бечора. Овозош намебарад. Вақте ки дар ҳамо ҷои коре ки кор мекардем, қатъи ҳами домодам як рафиқи дигамо ида рафиқам болои криша дабдан. Домод нанамон болои криша бубром ки хиср гуфта так да бест, так ҳамо шифро раптин мақсад мо мебардорем мезанем. Майли гуфтам. Айта ҳаме бардоштему гир ба гирди ҳамо хона мегаштем ки ҳамо хучо банда мустаҳкам. Камтар дер кардам, нигаҳ кардам ки дар болои криша ҳамо бандор ҳами карда, ҳамдигарша қабдан ҳамо туғри гуфта ки камтарак зад ки ҳамо боло ғалтид. Ғалтид ҳамо ғалтагиш ҳамо хешид. Скори понч файрод як соат зои дер омад. Ҳа, скори дер омада? Ҳамо сар профилои ғавса зад пачиқ кард. Агар 5 сантиметр у тараф мерафт, уже бегарда буд. Дурун даст зад ҳамта баракӣ ду қабрға шикаста, ҳамин сар дар оҳан вазн мезад. Ҳамун сар накафид. Агар сар мекафид, домодум оли зиндаву ҳаёт буд. Хун дар дуруни ҳамун сар инта тоб дод, бурдемаш искусственный чиш мондан. Чӣ мегӯянд, аёдум биромада ҳамин. Ахи беҳишта ака. Барои нафас кашидан. Ҳамон қатъи искусственный кома мондан, гуфтанд ки 2 рӯз 3 рӯз баъд меборем мебинемаш. Бегай меоем саҳар хонагиши духтари зан занг мезанам, мақсад пурсам ҳеҷ хеле. Гуфтанд ки 2 моҳ 3 моҳ местан, моро канда наметунем искусственныйра. Барои вақте ки дар ҳамон ҷои ғалтидагиш, ҳамта қапидагиш сараш дар болои зонумай, худшо ҳамта мекашад, ҷамъ гир мекунад. Ҳам пой чап, пой роста ва дасти рост ҷамъ мекунад. Дод мезанад, намешноса. Шок буд. Тарса шок шидаги буд вообще. Худам ай тарса гум карди, худам намедонам чӣ кор кунам. Хулоса гап 4 рӯз 5 рӯз дар ҳамин кома монд. Соати 1 шаб ман ҳамон ҷои корш будам ки ҳам корша бизанам буд кунам гуфта, моша бигирам дар ҳамин лечениш монам, лечениш кунам. Корам ка оилам занг мезанам, мегӯяд ки Али аз дунё гузашт. 3 соат дигар такси шаб ждат кардам, такси омад, сувор шидам ай ҳамон ҷои кор ба ҳамин хона 2 соат зоид рафт. Соати 6 саҳар дар хона даромад. Ҳамин компютери очаш ҳаминҷа, қатъан компютери очаш овозош гирифтагӣ, кард мезанг мезанад, дар ҷои компютери очаш ман ҷавоб дода истам. Беҳтарин кистай. Ай дигар ҳами хулосаи гап, бародарони аҳли ислом, камтарак ҳами вазминтова ки суми ҳами бироварданашра, ҳами рӯй карданашра зурмон нарасидеса. Ана чанд кас бояд бирен, ака, чанд касанд? Кампири модараш мерава, қати як тағоиш. Тағоиш омадаист, нишон саҳарӣ мераса, тағоиш мерава, ҳами гем мурда кампири модараш. Беҳтарин, фаҳмидам, ака, фаҳмидам, акаҷон. Иншолло, ака, иншалло, иншолло. Бародаро, шунавиден, бародарое ки дар ҳамин ҷа тамошо дорем, бародарҷоно, ҳами тага ина буромадгиай карта дар поён 952 516 05 93 дар шумо садқа бигирен, як ҳаракат кунен, мардакира ишомтен. Бародарое ки нав дуромаден, ҳамун болои экран да ду та бизанен, худаш иншолло ки ҳамун лайк мешава. Бародари азиз, паҳн мешава навори мо, паҳн мешава иншолло, кори ҳами ака ҳами шавбуд мешава. Приблизительно чанд сум дар кора, ака? Рости гап, сарфарошо намерам. Ами хидмат гум кардем, ҳеҷ сарфаро намерам. Ами гапа туғри да чи да чӣ мегӯянд, нози мурда ховай амуҷа. Мор да пул додан дар кор, морг да пул додан дар кор, самолёт да пул додан дар кор. Морг ҳама расход. Аму морг худаш кам мекам ҳичи, агар чӣ набоша, ака, як тай 80 000 мешава. Хеле аст, ака Буҷоно, ҳозида ё ки арзонтара? Чанд қошид ва уҷа чӣ мезананд? Салом алейкум, бародаро, созеҳ. Химикат мезананд, баъди химикат бо дар чӣ метӣ, дар ин ритуал месупорӣ. Об чи намедонам, ҳамн ки акай ҳоҷи Қосим қати акай Муҳаммад медонам, я аниқша ман дар те дода наметонам. Где-то ҳамо 80 000, ане ки билето, билет чанд кас дига қатиш мерава? Ду кас, ду кас. Ду кас. Худ ина билет где-то 150 000 дар курайда приблизительно да. Ӯ карта дадас шунеста, мо видеоро пас кун. Чанд сум ҷамъ шуда озӣ? Ҳозир намедонам чанд сум ҷамъ шудааст. Аммо тағоиш омадааст, номери картаамро додагием, да ҳамун партофтаистам. Намедонам, ака Бобоҷон медонад номери картаро партофта. Бале, ина ман ҳамин картара як соат шуд, қариб ҳаминҷа шиштагим, гап зистем. На, карташ 952 516 05 93. Бародарҷоно, бародарое ки тай 1000 нафарен, хоҳиш мекунем, ҳамин болои экран да ду та бизанен. Нигаҳ кунед, ки вақте ки мезанен, шумо ҳаракат мекунен, алҳамдулилло, бародаро медроянд. Мага бародар наханд, бародарҷон, ҳамун модар дар ҳамун ҷай тоз, ҳамун ҳоли ҳамун модара бибинӣ, субҳоналло, намедонӣ дигар чӣ кор кунӣ. Мага бародар, ҷои хандаш нест иҷа. Модар фарзанди 30-солаша ай даст додагиай, бо ду фарзандиш ки бечора ду нуваса дора. Аз худо шарм кунен. Бародаро, ҳарчи мекунем, ба хотири худо. Валлоҳи, акамара ман мешиносам, ба ман бурмадан. До свидания, брат. Чанд фарзанд дорад, тағаҷон? Дута, як бача, духтар. Як бача, як духтар дора. Ҳар як хайри саховате мекунен, иншолло, аҷри ира мегирем. Бародарҷон, карта картаи худшонай. Ина ози ҳамиҷа бигирен, як ҳаракат кунем. Бародарҷоно, хоҳиш мекунам, 700 нафарен, субҳоналло, 800 нафарен. Вақте ки, бародаро, аз лайк, комментария шумо ягон чиз нест, просто ҳамин Ютуб вақте чӣ қадар бисёр ки бизанен, шамуқа одам бисёр мешава. Бизаненда, то бародаро бидроянд дар ҳамиҷа. Ҳамин ду та болои экран да бизан, худаш тамом. Ҳамиҷа як бародаре ки медроя, ҳозир медрояд дар ҳамиҷа, алҳамдулилло, ки дар ҳамиҷа саҳмша мегзарона, худо кунад ки чӣ мешава. Барои он бародарҷоно, як ҳаракат кунед, дастгирӣ кунед. Дар мин рӯзҳои пастӣ дар бари бародаро набошем, дар ҷангу ҳураву дар нону намакаш бирем бишинем. Барои ҳамқа, бародаро, дастгирӣ кунен, имрӯз дур навестен. Ба 500 рубл 1000 рубл ҳеҷ ка ҷонаш буромагӣ нестай. Гап туғри бобо Лангари. Худованд эмон тавфиқ тубтия. Омин. Дароз кунад, як туата кунад, дар боту хор назанад. Омин. Ама дуои хуб мерасад. Бобош чӣ гап аст? Сунатулло Давлатов бародарҷон, ҳамин акай диден, ҳамин 10 минут видеоро агар ки ақиб ки кунӣ, модар дар ҳамуҷа гап задагия. Ҳамуҷа гап задагӣ буд. Ҳамун модар аз сабабе ки бисёри бад ки гирист, ба ҳамун хотир дигар мо намондемш, ишораш надодем. Бачааш гузашта шудага, айтори криша меяд дар таҳ мезана, гузашта мешава. Ҳамира роӣ кардам дар кор. Ҳозир Тағаҷон, ҳам модар ҳамуҷай, ҳа? О, биҷа. Телефон назад тимаш. Ҳо, як гап зана, як салом алейк на, ҳо, штоби бо модар вақте ки модарам мебинан, алҳамдулилло ки бо вақте ки модарам мебинан, иншолло ба ҳамра меброя. Карта ба номи Асрори Н меброя барчаҳо. Ина модар дар ҳамиҷа ҳаст, бародари азиз. Ина модар дар ҳамиҷа. Мо ба хотире ки модара ҷиснакем намондем ки штоби акам хади гап занем. Модар овозош гирифтагиай бечора аз гирьяра. Илтимос, боби Лангари, илтимос, ака. Илтимос. Бародарҷоно, карташ ин ҳамин поён даҳай 952 516 05 93. Ина модар дар ҳамин ҷай, бародарҷоно. Иншолло, иншолло. Модара ғам натен, модарҷон, бира биши як ҷо барои мо иншолло кифоя аст. Чӣ бародар, иншолло ҷамъ мешавам. Зинда бошӣ иншолло. Карта ба номи Асрори Н меброя. Манам бурмада ҳоли модарро дидам, гап зада бечора натунистам. Ба хотири худо ман ҳам съёмка кардам, партофтамш дам каналам. Бобои Лангари зайнид буд. Уна гиривоз ина эфирш кард, алҳамдулилло. Бачаҳо бигирем, мурдаи бародар намона, хаки қазои илоҳияй. Фи сабилилло бародар, чӣ қадаре метунӣ. Касе наметуни дар рӯи экран дута лайк бизан, ду бор бизан лайк меша. Дигаро будуран одамои навбанав ягон сум ёрдам кунанд, мурдаро бигирем, аймор роиш кунем, тамом. Бародаро, инҷа барои граница савол дода истодаи, вай чита штрафтуна печати фаршито аннулир мекунанд, 2000 чанд сум дар граница бо айсар мегзарем мерасозай. Илтимос аз вақти чи мурда дар саволи дига натӣ. Бародаро, хоҳиш мекунам, бизанен лайкотуна, абача жаднигира нақапем, бизанен дар штоби ҳамин кора буд кунем ҳамин шав. Бизанен, ҳозир тага меояд, ҳозир тагаш меояд, иншолло мепурсемш чанд сум шудаги, ҳамаша мегабо. Сбербанк ба номи Асрори Н меброяд ба фирмаи тағоишон, ай кадмая меояд. Ай тағоиш, ай тағоиш. Асрор. Асрор, бале, аз тағоиш, аз тағоиш будастай, бародарҷоно. Бидроен шерои нар, ҳаракат кунен, ҳаракат кунен, ҳаракат кунен, бародарҷоно. Да шумо садқа, да шумо бумбирам. Ҳаракат кунен. Ҳаракат шакат аз дасти шумо, бародар. Ҳама хизмата буд кунед, дар қиёмат дар он дунё ҳамаша Худованди Карим бахшиштон мекунад. Иншолло ба амраи Худо, иншолло. Иншолло, иншолло ба амраи Худо, диҷа бародаро бисёр. Мо ҳам боби Лангари айрӯи зур омад, мо пеши шумо итоат кардаистем. Агар аз даст намеомад, иншолло ба Раҳмон Раҳим худам кора буд мекардем. Бародаро, минат намекунем, якум ҳар як зиборе мекунем, якум саҳми худмона худум мегзаронем, минат намекунам. Шога нигаҳ кӯ, шога нигаҳ кӯ, ту ҳозир гуфтесай ки рӯи очатона сиёҳ мекунен. Шога, ту 150 000 агар доданӣ бошӣ, агар ту мусалмон бошӣ, паданалат очҳои моро ном намегирӣ дар иҷа. Ту чӣ хел инсон ҳастӣ ки модар дар ҳамон ҷо оби чишмуш рехтаистад, ҳамин ҷо очаи мора гуфтаистад. Парвардигор ҳамин рӯзи сияи ҳамин модарра дар сари очат бибинам тура бадбахт. Ҳамон хонае ки боби Лангари, мебахши пеши гапта, ҳамон хонае ки кор мекардем ку, ҳамаи суме ки договорш карда буд ҳамин домодам, ҳамаи сумаш бовар кунед 250 сум буд. 250. Дар чор кас тақсим мекардам 250 000. Мефаҳмам, мефаҳмам, ман тага мефаҳмам. Бози имрӯз ай дунё рафт, ҳамин сумаш на дар рафтанаш мешавад, мешавад, на дар Иншоалло ба амраи Худо, иншоалло ба амраи Худо мекунемш. Иншаалло, иншаалло ягон майда парво нака тага. Ҳозир просто нест ҳамун карта нест, ки мо бифаҳмем чанд сум. Агар ма нимиҷа ҳозир ҳамаша мекунем, баъд мебурам, ҳамиҷа мерам. Просто ҳозир бифаҳмем, ки чанд сум ҳамҷо ҷамъ шидеста, ки чтобы бигем, ки ҳамин қадар ҷамъ шидагиай, ки ма бародаро дар ҳамиҷа шиштагиа, нимиҷа ҷамъш мекунем. Ҳозир ба ҳамун тағоишам связь қатӣ баромаданам метавонем, ки дар роҳ мекард. Бачаҳо уҷа ҳам Тинькофф мебуранд, ҳам Сбербанк, дар Сбербанк. Чанд пас мераса? Саҳар. Оҳо, саҳар мераса, ҳа? Ба як телефон дигар занг задаш наметуна, бигӯяд, ки тағоҷон, мара нигоҳ, ба як телефон дига, ҳозир ҳам телефон ин эфира накуш, ба як телефон дига занг зан, бугӯ чанд сум ҷамъ шуда, тамом. Мақсад, видеоли рафтааст, то саҳара бо ҷамъ мешавад аюҷарам. Ҳозир як минут агар ҳамита занг бизанам, телефонро бигира, хеле кор хуб. Бале, бале, ҳамин хелш кунем, беҳад хуб мешавад. О, иншоалло, ки ҳозир бародаро мотиватсия мегиранд. Ҳозир иншоалло, худо хоҳад, ҳамаш чӣ мешавад, иншоалло. Ё аввал як картара партан, оилаи касе буд, ай касе буд, гуфт, Олга буд. Гуфтам, рӯз мубти Олга полга накунӣ, бо дабалу назанем, бо ай сар, баъд бо Сбербанкм партан. Не, хов надорам, хов надорам. Гудок мерава, ага не? Ку зангш задам, ки иншолло, ки ҷавоб метаҳад. Модар худаш карта надора? Модар худаш карта надора? Модар дора карта, то сити Душанбе, Тоҷикистон. Худат надорӣ? Худат надорӣ, худат? Худам дорам, дар номи худам нест, дар номи оилам. Оилам урусай. Ба он хотири оила шамон ман гуфтам, не, рӯз мубти оз боми ҳами хел бу тағо, ман намондам, гуфтам, не, бо наган Олга кие, Олга кие, рӯз мубти. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ака бобоҷон, ҳазор раҳмат, туғрӣ мегӣ. Ман намондам. Туғрӣ. Ями хуштумани аму ами домод майда бигем, хуштумани аму ай. Бале, фаҳмидам. Бигирем, хай, бародаро, я ҳаракат кунем, ака саҳар мефаҳмем. Ака тага, нигаҳ кар. Ҳозир чизе ки шид, шид. Саҳар ина номрои мара медонӣ. Саҳару ака ки омад, связь а мегирем. Агар ки чизе шид, нашид, ҷамъ нашид, мада связь а мегирем. Иншолло, ба амри Худо, ҳамин пага корто да корро дар калаи ман бутш мекунам. Ягон майда парво наку. Ҳо, ҳозир чӣ қарӣ мешавад, ҷамъ кунанд, омад, ауҷа уточнить мекунем, мефаҳмем. Худо кунад, ҳамин кадом вақте ки омад, мара занг бизан, ма тамоми корма мепартом, ҳамин корра меқапем, буд мекунем. Иншалло. Чанд суме ки дар кор ша, иншолло, ба амраи Худо, пага ҷамъ мекунем, метемаш. Всё равно мо ӯра пага роҳӣ карда наметонем, рӯзи душанбе, ай рӯзи душанбе мезанем. Ҳамин пага, бале, ҳамин пага чӣ кун, чӣ қарӣ мешава, намешава, пага, худо кунад, иншолло, ба амраи Худо, покиза 100% ба зиёдтиш ҷамъ мекунем, мегирем, метемаш. Чӣ гуфти, акай бобоҷон? 100%, иншалло, дабаршем. Акай бобоҷон, қатъи ту дар алоқа метавонам бароварда? Ай, акай бобоҷон, ҳо. Ҳо, ин авози кли, ин ҳамин лангари климина гирифтаи бурда, ин ҳамин дар пеши шлагбаум омадам, рис истодам, ина қади мошинам дар ҳамҷа истодам ба бӯи лангарӣ. Клича ма гирифтам, худаш монда давҷа ба бӯи ма ина. Ҳамуна бобоҷон гуфте, даёдам зада, карта гуфта буд, қадиҷа гап задем хела. Тамом, тағаҷон, ягон майда парво наки, худо кунад, ҳамин хелиш мекунем. Шукри худо ва шумо, худо умратонро дароз. Омин. Хоб, тағаҷон, ҳозир мо ғамат наметем, биза, брат, дам бигир. Чизе ки шид, нашид, ҳамин пага покиза ҳамин корта 100% буд мекунам, 100% ҷавоб мегӯм, бепарво. Модара бугу дар ҳаққи мо дуо куна, бугу дар ҳаққи бародарое ки ана дастгирӣ кестанд, дар ҳаққи бародаро, дар ҳаққи ғарибо дуо куна. Аллоҳи меҳрубон модара сабри ҷамил битамо. Иншоалло дуо мекунем ки парвардигори бародари моро ҷаннатул фирдавса насибаш бигардона. Иншоалло. Хоб тағаҷон, худо нигаҳбонат боша. Чизе шид нашид, саҳар чӣ кад кора буд мекунем, бепарво. Хоб тағаҷон, хоб майлиш, хоб худо. Ҳамҷа лангари я момент ҳамон бугум, ҳамҷа адда бародар неправильно фаҳмидаган аморо бугум. Бачаҳо, вақте гуфтам ки шумо нура чӣ кор мекунед, сума партуе, дар ҳами як духтарак буд, сумаш ҷамъ кардам, дар як шави 630 ҳазор ҷамъ кардам, дар як эфир 580 ё 599 сум ҷамъ шудааста буд. Дар ҳамон ҳолат як кас навишт: акай бобоҷон, дар руд нур намебинам. Ман хирсанд будам. Ҳолат яки дам мегира вақте кори одам буд. Гуфтам ки ту нура чӣ кор мекунӣ, сума партода, кори духтар бичава. Ҳамон момента ӯ бадбахт қанчақ гирифта партофта. Худо ҳидоят кунад, мега ки ҳамон гапат ба ёдам мезанад. Шумо аввал таҳти гапа як тарафа не, ҳар ду тарафа гӯш кунӣ. Он қанчиқо дар ҷон ки дар шави не, дар бари мурдаҳо бошанд. Худо лаънату кунад ки беақли ақилат намефаҳмӣ. Ҳамози бародароро гуфтаистам, алло хор кунаву касифи касофата. Э иншолло ӯ дар сараш киста дора, иншолло ба амри худо ӯ мембирам. Як рӯз пақ мега мембирам. Бо ҳамин мурдаша ман роӣ мекунам. Нестам, чӣ кор дорӣ ту? Ман дурам. Илтимос, биё, бензинам тиёр мешавад, ба худо бирам бензин бирезим. Ина бензин тиёр шуда, ба худо ина зард шуда. Биёр клер. Дар дарун ё ки дар берун? Дар ҳамин пеши бари магазини ҳоҷӣ истодам, дар ҳамин ҷада. Миём, мебинем клуб нест. Баъд болотар биё, хе субҳоналло, камтар боло аки биё, боло даё. Охи айшлагбам агарам биром дар зданиям. На, ту дар дуруни? Дар дарун мондам ҳамиҷа. Ку бестак, ку биҷиқмаш, ҳуй нашид? Ман дар сини ҳоҷиям, ту дар ҷои ахмақ. Ҳуй нашид? Не. Ҳуй нашид? Нашида охи. Ҳуй. Пеш миёй, намеқапа бо хи. Серьёзно? Без хай намиём. Сағиро ҳеч нахӯрдам, ина нон хӯрдестам, нон, нон, нон хӯрдестам, нон, нон. Худованд хайр туфтия, бародарои хайркун, Худованд ҳидоят кунад бародарои беақл. Бо чӣ ту бугум охи? Э, алҳамдулилло, бародаро дидестан, иҷа ҳаму чор пиши ҳастае ки чор шпингалете ки даму намебарад дарси эротический дарсшон мета, чӣ коришон мекунад. Ҳаму як канали ҷогаӣ дора, и ҳамуанам душмон мекунанд бадбахто, иқа модар душмон мекунад. Ҳаму як сайти ҷогаӣ ҳуй кардагиай бадбахт, уҷо ҳар кас даромада наметавона, ҳамуҷа медурора, дарси эротическийшон мета, чӣ коришон мекунад. Бародаро, мо шахсое ки наҳму намефаҳманд, ҳамаро дар назар шахсое мефаҳмидаги неправильно нафаҳмед. Алҳамдулилло, ҷа Мега бобоҷон, ту номарди, гапи безеб набигӯ, мардак ша. Майли, хуб, хуб, бахшиш, бахшиш, тамом, тамом, биё, бас кини, сар меша мулову. Чӣ ба намекуна паданалата? Намедонам, ба худо намега. Мардам гишнагия. Гишнагӣ да мардам. Ака, чӣ хеле сози, ака, хубе? Апа, тая, худо куша. Иба ҳуй накес. Ҳуй шуд. Хайрат, ҳамҷа дур мерафти, чӣ кор мекардам? Ту ман намедонам, ҳамҷа меомадам дар эфир қадид каза дар мошин мешитем. 93 да 5 занг занем, тағоиш телефоншо мебардорам, мега ман роуминг даем, подключать карда наметавонам. Бале, мо хостем бифаҳмем ки чанд сумай, апаҷон, мо хостем бифаҳмем ки чанд сумай. Ҳозирам. Ҳамон номерда прямой занг занед, он кас мега, он кас телефон кардосам, гуфтаистам ки сум ҷамъ шудааст, раҳмат, просто меган ман роуминг подключать шудаги аэропорт. Тогда ҳозир ман чӣ мекунам? Хоб, занг мезанам. Хоб, ҳозир, апаҷон, хоб, апаҷонам, ҳозир бародари азиз занг мезанем. Ака, бес, як минут, як минут, занг мезанам. Иде, бародар, ду кас да. 908 952 516 05 93 150 та мерасона акай буҷона иншоалло. О, 150 та бояд бирасона иншоалло. Од 150 200 тамина нормально иншоалло мерасона. Иншоалло то хати билети ҳамаш иншоалло мерасона. Эй ман бурам агани бензин брезим ё боз амҷа бита? Ба ҳамиҷаям. О, бензин брезим. Хоб. Дӯстони азиз, худованд хайртон тия. Бародарҷон, ози ман занг зестам. Ина рафт, гудок рафт. Илтимосон мекунам бародаро ҳамин номро да бипартоин. Алло ака, салом алейкум. Алейкум ассалом. Акаҷон, сози хубӣ? Алҳамдулиллоҳ. Ман бобои Лангарӣ мешиносим ака? Алло баракат акаҷон. О ҳамин ҷасум ҷамъ ки ҳесабдем, ба ҳамон хотир бояд ки хостем ки бифаҳмем ки чанд қадар ҷамъ шуда ки шуд бо дастгириш кунем. Гуфтем ку мегуфтим чанд қашди ҳамҷа бародаро гӯш доран ҳаминҷа модар қади қадискем ки гуфт ҳамин хеле як картамон додан мо рости гап гуфтем ака ягом шино сабте одан боварино ки хитон боша ки ай хита додан ака. О гуфта ка ҳамин хел додарша о гуфта. Ҳамура ака чанд сум ҷамъ шидааст? Хоб ака ҷонам, хоб. Хоб ака ҷон. Лангарира бераҳмаш. Иншолло ҳозир бародарҷоно мекунем иншолло. Куҷо аз ми ту меорем аз фарё расулаллоҳ аз фарё. Алло. Лабай акаҷон. Гӯш кун акаи Лангарӣ. Лабай. 8400 рубл қариб дар Сбербанк гузаштагиай. 9600 рубл, 600 чанд рубл ҳамин хел дар Тинькофф. 88 000 ҳа? 78 78 та. О, 78. Тамом акаҷон. Тамом ака, ҳамин номри ма ҳай. Кай ки занг зан вардориш акаҷон. Ман ҳозир Уфа он гӯш кун мана. Лабай акаҷон. Лабай. Ман ҳозир Уфа дам бародар. Ҳозир мана посадка сар шуд, иншоалло саҳар Москва дарешам. Иншоалло як 200 таш ҷамъ кунем мерасонаш акаҷон. Насиб иншоалло. Хоб майли, бо связем, бо мебинем ки чӣ чикор кунанд дар кор. Хоб гап. Хоб акаҷон, роҳи сафед, худо нигаҳбонат бошад. Э, бача Лангарӣ. Лабай. Пага иншоалло ҷамъ мекунем. Даҷа нависа ки бобоҷон. Иншоалло бародарҷоно, я ҳаракати дига, 50 рубли дига, сад даст шумо бимбреме. Дар чиликотон садқае, алло баракатон та. Ҳозир 100 000-ш мекунем, 100 тай дига пага ҷамъш мекунем. Лангарӣ. 200 тай дига пага ҷамъш мекунем. Ҳозир ҳозир 100-таш кунем. Лабай. Ин момент аби мега як аз бобоҷон дар видеош гуфт ки ман мошин надорам, ҳозир бо мошин дорам, ман бахил нестам, намефаҳмам. Ин намефаҳмам ки Лангарӣ ба бобоҷон мошин харид. Ив, Лангарира бераҳмаш. Сағира митари мегӯшам баъд ҳама мео меган ҳамин Лангари ҳаромхӯра, ҳамин Лангари ҳаромхӯра. Неправильно омадам. Ина бачаҳо ин мошина Лангари харида ина ҳа. Ина. Бобоҷон бобоҷона бераҳмаш. Бобоҷона бераҳмаш бародаро ира ман харидамаш. Сағира фандам кадохи. Мега ки ина ин мошина ба худо толам ҷои бензинша намедунам ин ҳозир якум бора бисмиллоҳ ҳамҷа 1000 рубл ина бензиниш мерезам. Охи сағирора э акай бобоҷон ман ёра мегум ки бародаро ман эҳтиёҷ ба ин суми зубор ба ин чизо надорам ино маро боварам намекунанд. Чӣ гӯям ки нагуфтанам беҳтар аст. Ино намедонанд ки ман як чӣ дорам охи кони тилло дорам. Соҳибша занг задам ҳозир мегум ки бензин нахӯра саларка механда механда меравам мега шума мегум намедонам бо нарезмаш дар дарунаш. Брат, 92 на 1000 рублей можно, да? Спасибо. А? Спасибо, спасибо. Второй колонка, пожалуйста, написано. Лангари илтимос занакора пайваст ки кия ҳаст яго модаре ки ҳаминҷа бубуроя пайваст шава марҳамат ина. Спасибо большое, братан. Поки потон мешам биёен. Ҳаст бародаром илтимосон мекунем тай сад рафтестай номеро номерои ҳамун модарам ҳамун модаран поён дар 952 516 05 93 номерои модаре ки бачаш айтори криша ғалтидай мурдагиай ҳозир айни ҳол бародар илтимос ҳамин номерои ҳамун. От души. Спасибо большое. Ман буром бо ягон бародар гап пайваст ку. Ҳо? Биё майли. О. Лав дан табша. Давай дӯстам. Боз меом. Бачаҳо раҳмати худо барои дастгирии ту. Ҳама таи миллати тоҷикам. Даже хейтеро та дӯст медорам. Вале ки шери наре як рӯз не рӯз мефаҳме. Бисёрш бурмад ку бо бахшиш пурси алҳамдулилло ки хато менем, хато фикр мекунем. Вақте меои нуну намак каме хӯри як ҷо мешинӣ баъд мегӯяд действительно ин бачаҳо хизмат мекарданд. Худоам таъриф нашава. Ҳар чӣ мекунем ба хотири худо аввалаш баъд ба хотири миллати азиз мекунем. Сарҷамъ бошед миллати тоҷик. Мегӯяд ки ин бародар мегӯяд ки ҳамин лангарира барои ғарибо Аллоҳ офарида. Бародарҷон, номи аслии ман Ходим аст, Ходими халқ. Ходим кадом бародари медонам маъноша Ходим уже даравда бояд бифаҳмад ки Ходим Ходим яъне ки хизматгор мешава бародарон. Рошигрӣ бишава ин мега арӯсм биёбен. Ма иҷа барои мурдас мурдасум ҷамъ дорем арӯс оли сар кара. Мошенник намешава маънош. Бародар, агар ман мошенник бошам, Аллоҳ дар лаънат шуморо гирифтор кунад. Не ки ту болои ман туҳмат кунӣ, Аллоҳ дар лаънатш гирифторат кунад. Омин, омин, омин. Яъне ҳамин сухани хуб дига ман душмон наменам. Ҳамин дуоя бародар омад дар эфир ман ҳамин дуоро нишон дод, беҳтарин кард. Видео менам. Беҳтарин гапа нишон дод. Бале. Лангари ай каменнависира миёнам шикаст. Шери нар чикор кунам? Шери нар ба худо гушна будам. Ҳичи нахӯрда будам. Ҳамин рӯз дандонам дар кард. 2 рӯза дандонам дар мекунад бародарҷоно. Аллоҳ баракат тами доктора рафтам. Ҳамин рӯз гирифт пок чиз кард. Мебурам ҳамин хел дарди кестай. Мегӯм чикор кунам, мегуҷора биқапам. Намешава. И дарди дандон иқа ганда будай бародаро. Бо нобути ҳама. Ман бародаро омӯхта шидам. Бачаи аташа худо бикушад намешава бои ома нига ки. Бачаҳо инами ҷай ҳиҷома инами ку инами рӯз ай дарда мурдагим ина ома нига ки. Бои ови дигари ма нига ки. Яхай наметонам ҳамиқа мегӯм нахӯрам ба худо қасам намешава бародаро. Омадам хуб. Номеро та найс бародарон номером 920 890 01 08 хоҳиш мекунам паделами занг бизанен илтимос. Як як дасе таға ҳай бовар ки занг мезананд э ба қудрати худо гап мезана гап мезана гап мезана гап мезана гап мезана гап мезана телефонат заряди шалпар мешавам. Ай гӯшкунира гӯш шалпар мешавам бовар ки телефона намекушам. Барои оқа хоҳиш мекунам фақат паделами дар шумо садқа акай лангарихта нигоҳ дорам ака айма штраф ай аделай штрафа супоридагием як штраф дорам обши барои граница штраф да адел када шери нар штрафта супорида бошӣ биза бира граница бигард биё ягон кас ягон гап на. Ва алайкум ассалом. Созен хубем бародар. Алҳамдулилло, апаҷон, шумо нағзен, хубен? Шукронаи Худо, Худованди модара сабр бита. Омин. Ку бародаро, биё акая дастгирӣ кунем. Худованд ака чизе ҳастай дар дафтари аъмоли ҳар як кадомо хайр нависта мешавад. Бале, бародарои азиз, бетараф набошен, ба худо модара дастгирӣ кунен. Ин ҳамҷа нависондаестен ки 400 ҳазораш ҷамъ кунен, ҳозир 100-таш кунен, пагаша иншолло ба амри худо ҳал мекунем. Пагаш бародаро бисёрам, пага бозорай, алҳамдулилло ки бародаро бисёр мешава, ҷамъи гирдиш мекунем. Ҳозир дар шумо садқа, ҳозир 100 ҳазораш ҷамъ кунем, ҳозир. Ба ҳами 100 рубл, 200 рубли мо ҳаму ягон чи намеша, ягон ҷо мукам намешава. Ҳамиқа фикр кунем ки ҳамун чиза ту гум кардӣ, ҳамун чиза як ҷо партофтӣ. Бале, бале, бале. Ба худо қасам, бародаро, ин рӯза Худованд дар сари душмани одам набиёра. Фарзанд беҳад чизи сахта. Бародаро, ҳар кас аз барои Худо касе чизе мекуна, аз барои Худо куна. Бале, бародарҷоно, биен, ҳаракат кунен, ҳаракат кунен. Дар шумо садқа, биен, номрошин ҳамиҷа 952 516 05 93. Хос аз барои Худо, хос аз барои Худои модаре дастгирӣ кунед. Бародаро, бетараф набошен, илтимос. Бародаро, алло, шоҳида модар аз зурш омадай, болои экран баромадай. Ба хотири ови дидаи ҳамун модар, иҷа мана туда осона, ай дили ӯ модар чӣ чизое намегузара. Бечора, апа, амра шунавидӣ? Бечора гап зада наметавонад, айгиряра. Ба худо ака, дар ҷои корум ҳамура дидам, ку коркуним наёмадеста. Дар и ду рӯзе ки ӯ фарзанди ӯ дар дурни ӯ морг места, ку дар и ду рӯз ӯ модар хун мехӯра дар дурнош. Бале. Бале, бародарҷоно, ба худо бетараф набошен. Модара дастгирӣ кунен, модара, эй модар, ай модар. Ами шукронаи Худованд, ҳама кадамо дорен 100 сум, 200 сум, ами 300 рубл, ҳар як кадома дар карта даста. Ами фикр ка ки ҳамура дар як раҳи дигар сарф кардӣ, фикр ка ки ҳамура дар як чизи дигар мақсад расход кардӣ. Чизе мекунӣ на хотири модари ӯ кун, на хотири мақсад фарзанди, хос аз барои Аллоҳ кун. Дар роҳи Аллоҳ ту ҳамура хайр ки иншоаллоҳ ки 100 баробар ӯ ба тура меояд, бародар. Бале. Асрор мебурад. Бале, бале, бародарҷон, ин ҳами поён даҳай. 952 516 05 93. Бале, бародарҷоно. Зафарҷон, Зафарҷон Раҳимов, бародарҷон, агар ман мошенник бошам, ман барои худам зарабат кунам, Парвардигор мара хор кунад. Пашти 700 нафарем, ҳами 100 рубли партоем, ку иншоаллоҳ кори ҳамун модар буд мешавад. Бале, бародарҷоно, ҳаракат кунед. Дар шумо садқа, ба худо ҳаракат кунед. Э шерзан, окей, партофтум. Э алло баракатта, шери нар, инай бародар мега партофтум. Алло баракатта, акай Лангаре, патсани чанд сола мурда? 30 сола, ду фарзанд доштай. 30 сола, айми тори бон, ай тори бон кришара заданда, ай дуюм этажам тома дар таҳ задаем. Ами ҳар як кадомон дар Москва фарзанд дорем, ҳар як кадомон дар Тоҷикистон модар дорем, фарзанд дорем. Аммо як борак аммо модари та пеши рӯ биёрам, фарзандако та пеши рӯ биёд, чӣ қад сахта. Лангари, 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 брат, аз посольства паспорта нав гирифтум, граница рафта метонам? Ова Муҳаммадҷон, бародар, ма ина номерора бигир, номерои границара ма, бародарҷон, бигир. Ина номерои границара, бародаро, кадом медад ки дар курай, бигире номери границара: 999 891 75 50. Едини границае ки алҳамдулилло мебарам, мегирам, меёра, беҳтарина, бародар, мақсад мегирам, мебарам, меёратон. 999 891 75 50 зангш бизанем бародарҷонам. Сармад Ҳалимов, Худованд Парвардигор рӯзи ҳамин модара дар сарат биёра. Ҳамин мегум, акаҷон паноҳакат ба Худо мегам, мадам я 10 рубли партоин типа ки ҳаму айрӯзи тангша ҳаму модарои эфир биромада. Э чӯяқа безотен я хеле. Апа ира аҳамият надиҳ, ин бадбахт, ин бадбахтоест ки ин бадбахтоест ки сангмон мезананд, ино долга намераванд. Ино мебинанд пешравии моро, мебинанд ки мо дар роҳи ҳақ ҳастем ва вақте ки дастгирӣ мекунем ва чиз мекунем, ино бахилишон мебарад. Ино бахилишон мебарад. Ба ҳамун хотир ино кӯшиш мекунанд ки мо аз роҳи хайр, аз роҳи нек бигардем. Ино мехоҳанд ки мо муттаҳид набошем, ино мехоҳанд ки мо ҷуфт набошем. Ба ҳамун хотир мо бояд ин бадбахтҳоро гӯш накунем. Ма агар ки мо инора гӯш кунем, яқин бидон ки мо ҳеҷ кор карда наметонем. Чӣ қадар мара санг мезананд, ҳичи гуноҳ наёфтан, хестан ба наву занак зиноқати бироварданам. Чӣ кор кунам? Яки рӯзи қиёмат намеестем Шарипов, унаму духтарака гирифтан ба зино бироварданам. Инами нигаҳ кун ки хоҳар, ин рӯзи қиёмат ҷавоби савол дора иншоалло ба амраи Худо. Иншааллоҳ барои сабр мекунам, Аллоҳра шукр мекунам. Аллоҳра шукр мекунем ки Худованд ҳамёра чӣ коре баъд хайре ки карди ку Худованд дар ҳамин дунё нишон мета то ба ӯ дунёра нарафта, бо да ӯ дунё ҳамун қай дига бо да ӯ дунё. Бобоҷон Сироҷ, Аллоҳ баракат та бародарҷон. Чӣ ке занг занем тада бобои лангари. Бародарҷоно, хоҳиш мекунем шумо мара занг задан бихоҳед, номрои ман 965 188 920 892 0108. Хоҳиш мекунам паделами занг бизанед бародарҷоно. Акаҷон майли паноҳатон ба Худо илтимос дар ҳамин модар бетараф набошед. Инқос аз барои Аллоҳ. Иншоалло ба амраи Худо, иншоалло мо кори модара бо тантана буд мекунем. Иншоалло агар 1000 ки санг бизананд будш мекунем иншоалло. Кор ҳеҷ кор накестем, сангмон задестанд, оле дар корем чӣ бар намекунем, мекунем иншоалло ба амраи Худо. Корша буд мекунем. Майли акаҷон паноҳакат ба Худо, Худованд нигаҳбон бошад. Кадоме хайр карда, Парвардигор дар дафтари хайраш нависта шавад. Омин. Парвардигор дар номаи амолаш бинависа бошад. Омин. Саломат бош. Саломат бош хоҳар, саломат бош. Эй рӯтон сиёҳ, мо аз барои Аллоҳи меҳрубон нупок мекунем ки барои чӣ Саидҷалола рӯша нишон наметиҳем. Нигаҳ ки э рӯтона сиёҳ, мо аз барои Аллоҳи меҳрубони пок мутаол мекунем ки барои чӣ Саидҷалола рӯша нишон наметиҳем. Мага Магомедов Саидҷалоли язната бидро дар канали ма бибин, ҳамуҷа рӯш метова меброя бонами мега ки магаи касе ҳасти неси мардаки биё мега ай пеш хати ма гап за мега хеле балаболӣ накбонем тарид мега ростат мега дар иҷа нанависон мага мо дар иҷа барои наму мурдара сум ҷамъ кардестем бадбахт барои наму мурдара. Алейкум салом бародарҷон, алейкум салом. Раҳмат, шумо назир хубен ака, алҳамдулиллоҳ, шумо хубен? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Падар модар ҳама хуб. Алҳамдулиллоҳ бародарҷон, кор даи овозат беҳад безеба. Майли, майли, бобо, бо итир шуде, ман хола бурам, бо медрам нафтуд иншоалло. Хай итир мекунем, рӯзона мекунем. 71 71 дар хоҳарат бимбарам. Ин қаномар пурсидӣ ки надодам, ди хелим нависондим, ҳеҷ гап надора. Ман бо як язнаи хубат мешавам, ҳеҷ гапи нек. Номерои акара бинависонем. Бародарҷоно, илтимостон мекунам бародарҷоно, Номеро дар ҳамин ҷа нависондагӣ ай 952 516 0593. Ба ҳамун модара сум ҷамъ кестем. Дар шумо садқа як ҳаракат кунем, бародарҷоно, як ҳаракат. Мерайт. Ин ҳастам, ин ҳастам, ин ҳастам. Салом алейкум, бародаро. Оз ман як суҳбат мекунем, бародаро, қад баъд пага иншоалло дальше больше иншоалло. Баъдарак медурам, бурам тоза киресе. Ҳапи дурогана базир. О, майли. Майли. Хоб. Во алейкум ассалом, бародарҷоно. Во алейкум барсалом. Ва алейкум салом, бародарҷоно. Бародарои қанд, бародарои ҷони ма, бародарои бобои лангари ма, хита мефаҳмам, попуши 5 минут вақта мегирем, як бор бугу номерота. Бародарҷон, 100 бор гуфтум номро ма, охи 100 бор гуфтум, бародар, намегирен. Ина дар ҳамин ҷа пайваст ша, бародарҷон, дар телеграма. Ина инҷа пайваст ша, бибро суҳбат кунем, бародарҷон. Лангари чӣ гапай? Бародарои азиз, ҳамин модар фарзандаш айтори бомб ғалтидагиай, гузашта шидагиай. Бачаи 30-сола, соҳиби ду фарзанд. Соҳиби ду фарзанд, бачаи 30-сола ғалтидай, гузашта шидай, мурдай, айни ҳол дар моргай. Модар биромай муроҷиат кесай, ки ёрдам кунем, ки то фарзанд ман ай морги хунук бигирам, ба ватанам бибарам. Э, одамое ки душмон мекунем, парвардигори 18 000 олам мегӯм, парвардигори 18 000 олам, дарди ҳамин модара дар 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 сари модаротон бибинам ба ин душмонотон. Салому алайкум. Ин бародара нигаҳ ки, тоба кам, худо метроям мебурем, метрои кичу метрои хаяка. Чӣ ба тра душмон мекунам? Барое ки, бародарҷон, наво наво бадбахте ки дар хидде ки дар Аврупо фитна медозад, чиз мекуна, ино дар уҷа дарси эротический мегиранд. Дар муҷа як сайти ҷогаӣ доранд, қавм кушодагиянд, қавм кушодагиянд, дар ҳамун сайт дарси эротический мегиранд. Ино ай роҳи мусулмонӣ дур рафтагиянд. Барои ҳам қа медуранд, душмон мекунанд. Ӯ уҷа мега, ки бирен душмон ҳақорат кунен, бирен ғамш битен. Барои намун қадар душмон мекунанд. Салом алейкум. Алейкум ассалом, ака, алейкум салом. Агари соли тинҷи? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо нағзен, хубен? Ман шинохтӣ? Дар Туркия якҷо шинохтам. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи баракату. Ва алайкум салом, ака, ва алайкум салом, бародар. Бобош, чӣ хел, бобош? Амоната қабул кин, раҳмат. Шумо хубен, тинҷин? Мегум, амоната қабул кин, ҳазор раҳмат. Чира, бародарҷон? Амоната, амоната. Кадом амоната, бародарҷон? Дина заказ кардем ай шифофар, сета оварданаш, ҳазор раҳмати калом, бобош. Саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ, ака. Ҳамин модара дастгирӣ кунем, азиз, илтимос, илтимос, ҳамин модара дастгирӣ кунем. Гапи қабе назанед, ҳаққш дуо кунед. Гапи қабе мезанед, худ модар дорӣ, падар дорӣ. Ӯ модара чӣ қадр зуруш омад, ки рӯи экран биромад. Бародар, бале, ана нигаҳ кун, инам бародара нигаҳ кун. Субҳаналло, дар ҳамин ҷа момаҷони шайтона нишон бутен. Бародари азиз, нигаҳ кун, гулаки охи, пацани охи, субҳаналло, ман тра чӣ бугум охи? Субҳаналло, ман намедонам тра чӣ бугум. Пацани охи, эдодар, эдодар, аз худо битарс, аз худо шарм кун, эдодар. Ҳамин занака Ин модари хчая пиёла чой додагӣ нест. Субҳоналло, ина нигаҳш кунени ре. Ха бачаки хушрӯае, ман намедонам ақидаш куҷо рафтагиай. Инаё гулакан, инамино патсанан, инамино патсанан охи, субҳаналлоҳ. Ақидаш ҳамун Исен Шариф ояндаш. Ақидаш Исен Шарипов рафтай ҳува. Ӯ ҳамун як хелеш аст, модари хча як пиёла чой намета, қадра намедона чие. Аз куҷо, э бародарҷон, аз куҷо? Бале, қадри модара бидонанд, қадри модара бидонанд, бояд ё бидонанд ки Худованд бобои Лангари падару модар терет кунад ба худ дар бари ғарибон. Саломат бошед. Иншолло дуо мекунем бобои Лангари, ҳам иншолло. Иншолло Алло баракатон бита, иншолло. Ҳам модара дастгирӣ кунем азиз. Ина Аллоҳ шоҳид аст, сами худ ман якум гузаргиям. Ба хотири бобои Лангари накунем, ба бобоҷон накунем, ба хотири Аллоҳ. Бале, бале, бале. Ба ин модар ки ҳам модар бечора дар ин ғарибӣ мегира бачаи бечора шара. Аз куҷои Тоҷикистон буда бобош? Аз тарафи чӣ гуфте? Гуфт так фуромӯш кардам, субҳаналлоҳ. Гуфт так фуромӯш кардам, гуфт так. Не ки Аллоҳ баракат бита, барои як сайти дига гирифтем, чарои кард, анаи якум сорта, Аллоҳ баракат бита. Барои Оли як номри дига ҳастай, уна як магазини калонай ку, агар дида бошед. Дина кам ку гуфтум галасаҳоро кан ҷавоб надодистам ва ҷавоб додам. О, О, ана уна уҷа ҳамаш чизи оригинал. Ман медонам, ман медонам бародар, мебаранд, мебаранд, мефурӯшанд ку, поделка мефурӯшанд. Уҷа ман медонам унамо чиста чиян, о, оригиналан, конечно, брат, о. Ова. Э, неки паданалат ами иштиёта ҳуй мекуна, ҳа? Раҳмат ба модару падарат, бародар бобоҷон, акай Лангари. Саломат бошӣ, Миша, Миша, саломат бошӣ бародарҷон. Аллоҳи меҳрубон дар умру ҷонат баракат та бародарҷон. Я духи дига айноми хел хай. Я духи дига айноми хел падаркаши хай мезанем хушбӯй кан. Гап нест, брат. Оли мерам, бо иншолло ба амри Худо оли бо мерам. Бо мерам, аму доф рафта будам, 5 китоби Қуръон туҳфа мондам, падарка мондам, 5та духи, 5та таспеҳ, масалан ҳамита падарка мондам да. Бародаро гуфтанд ки я чанд ҷойнамоз пурсиданд, гуфтам бие холи салло, гуфтам гап нест, метам, нек наёмадан хай. Оли и дофам иншолло ба амри Худо мерам, бо ҳамита ягон чизои хуб мемонам барои бародарора, шутоби бигиранд, биёянд бигиранд, даъқ мондо. Ова, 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 биги бародаро дастгирӣ кунед ай модар, илтимос. Ба Худо бародаро буд як духи ки ҳамуҷа ҳаму ман меоянд мегиранд ҳамуҷа ҳаму духи худаш 1,5 ҳазор места. Меоянд ҷои мо дар 2,5-3 ҳазор ай. Оно грамма духиҳои граммакиян қимат қиматан. Охи иҷа ин магазине ки магазинда духи қимати қиматаш граммаш мақсад то 15 ҳазор ай да, ҳами хеле ай. Оли хайдов хайдов бобош, агар чӣ кардӣ барои ҳамун мардонагира зиёд кардан бо мегирем иншолло. Ҳаста уҷа бисёр намудош ҳастанд. Уна барои простатит, барои простатит бигирем, барои простатит хуб ай уҷа. Алло мушкил. Баракат. Алло баракат тадан бари ғарибо меси бо Алло баракат. Зинда бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ ака, зинда бошӣ. Бия пишти юрист пирус нашаво, як ҳафта пас тамом. Исентан юрист ҳамаш меравам бо ҳамҷа. Унора уҷа фаҳмидан, эй мардум, мардум алҳамдулиллоҳ 80% фаҳмид. Ин ҳам имрӯз бо як видео карда дар ҳамуҷа якум серия ва дем, ба худо як бачаи калонай изо намекашида боша. Кино чира нақл мекунад? Кинои ку гардан дроз. О, нами бугу изо намекаши, ту бугу дар ҳамуҷа биромадай ҳами гапҳоро гап задестай. Э хай та гуфтӣ ки биброриш, ту натонистиш бироварда. Маже бировардимш, маже мардакӣ кам. Вақте ки ман мекашим мебирорам-шон ку, ман аз худам боварӣ дорам ки ман любой чиша мебирорам. Баъд вақте ки ман мекашим мебирорам-шон, баъд мега ки мо ира худмон ҳами хел хостем ки ҳами бибирораш. Тунша медрона, наметона бироварда. Баъд мега, ки мо ира худмон ҳами хел кем, ки специально ҳами бурураш. Хос аз як гап мегум ҳамҷа, бобош, агар неправ бошам, ман бародаро гап занам. Ами бобош. Ҷавоб битед, акай Далерҷон, бародар Далер Муродов. Ҳо, бародарҷон, прямой эфир, прямой эфири ҳозирина ҳай. Ҳо, акай Далерҷон, и прямой эфирда ана як модар фарзандаш, бачаакаш 30-сола, аз тори крыша меояд, дар таҳ мезана, худо раҳматш кина, гузашта мешавад. Инаинҷа поёнда картоша мондагием, бародарҷон: 952 516 05 93. Саҳми худтон агар ки бигзорен, беҳад хирсанд мешем. Иншолло, ки бо ҳам Худованд аҷр шамета. мегирем. Худованд аҷр. Бале, иншолло, Аллоҳи меҳрубон аҷр шамета. Ва бародарое ки нав даромадагиен, кадомед ки зур то намераса, ҳеҷ гап надора, дар ҳаққи модар дуо кунен. Ҳамин болои экранда дута, се дута биза, ҳамин хел лайк мешава, то дигар бародаро то бидроянд, саҳми худшона бигзаронанд. Бародарҷоно, дар шумо садқа. Бобошам, як ду ҷумла гап занам. Ами одама фаҳмидам, ки ами барои сум шида любой кора мекунад. Э, мардум, бовар накунен, аму як тӯҳматкора, як мошенника, як хоина. Ин мардака суратша мезанад дар рӯи обложкаш, мегирад рекламара, айшоти бобо Лангари янга дароӣ мекунад. Коро дар кор нест. Ам хеласе, бобошо, гап нодурусте? Иншолло, иншолло, бародарҷон, бале, иншолло. Ман чанд бор гуфтам, мефаҳманд. Э, иншолло, бародаро, бародаро беҳақл нестанд, мефаҳманд, уже фаҳмидестанд, алҳамдулилло. Ба худо қасам ку. Кам шида. О, алҳамдулилло, алҳамдулилло, ба худо, ҳами любой берун дар любой ҷода мебинана, мега: «Ака, ба худо, мо намедонистем да, мо фаҳмидем, уже мо фаҳмидем». Э, Алло баракатом та мегум. Бо мегум, ки ҳоли ждать кунем, ки бо ягон туҳматам накуна. Не, я сайти ба ҷою каги ам кадомиш ҳасте, амоша дарс мета, баъд амош. Дарс мета, телеграма да даруҷа ва телеграма дора. Ӯ телеграма да ҳар кас ромаҳа наметона. Ӯ аму телеграмаи дарси хеле чӣ доран, ӯ чӣ дарси дора, бадбахт, чӣ кор мекунад, мардум ақидаша вайрон кардагиай. Не, охи, нао пата бугӯям, бобои Лангари хизмат кеста дар халқ, ту мебурои, хеле га-га-га мезанӣ. Ту биё ку, як сум як каса хайр ки, як каса як чӣ ки. Э, урӯз, эй, урӯз як ҷо рафтест, урӯз як ҷо гузашта савдум, ки ду нафар ҷанг кеҳистанд, фаҳмидӣ? Ду кас ҷанг кеҳистанд. Мега ки гуфтум, ки э, бача, гуфтум, ҷанг накунен. Ки баъда ки як бародар гуфт, ки кори хитако гуфт, мон чӣ кор мекунам кардам, чӣ коршон дорӣ? Гуфтум, ки кисиёчат хайр кадай. Ходиро, бародар, кира мегӯӣ? Хеле мега, гуфт ки э, бача, гуфт, кори хитако, гуфт, ба ҳамун раҳат бура. Гуфт, чӣ кор дорӣ? Гуфтум, эунаи чӣ? Гуфтум, ман тақади гузашта гуфтум, оли пага, гуфтум, ами дар Ютуб мебуроя, Эсем Шарипов мега, ки немира ту ҷанг рохтӣ. Дигар видео намеёба, амира бори ман медоза ҳар дута. Қодиров, Қодиров, нигаҳ ки, бародар, ҳаминҷа модар гузашта шидагия бачааш, бачаа ки 30-солааш, соҳиби ду фарзанд дорад, соҳиби ду фарзанд дора, гузашта шидагия, ай тори крыша меғалта, меояд, дар таҳ мезана, мембра. Ҳамин видеои мара як ним соат ақиб ки, модар ҳамунҷа чӣ хел ови дидаш буромада гирисестай. Парвардигор ҳамин ови дидаи ҳамин модар дар ови дидаи модарат биравад, дар худат не, ягон ба фарзандаш да бирава, ки ту ҳамира чувствовать кунӣ. Бадбахти беномус, ту ку ҳаромзодаи оқибпадари валади зино, ту валади зиноӣ, ту оқибпадари. Ту агар оқибпадар набошӣ, фикри модар як каса мекунӣ. Ҳамин модар ови чишмаш рехта дар ҳамин ҷа шидагия. Қодиров, ту мардбача бошӣ, не хел биброма қати ма гап завохе, ма тра мардакира ишонат метуме, ма твориёра ку. Надоранд, бобош, надоранд. Тахтачу рост мекунам. Дух, дух надорам, бобош, дух надорам. Медонам. Э, очай тра гуфтам, ма очай тра, ту очай мара гоида наметонӣ, Қодиров, ту умуман наметонӣ. Нигаҳ кун. Ман як гапат мегум, Қодиров. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як маҷлис шиштагиян, ҳамин хел амри маъруф кардаистанд. Мегӯяд, ки замоне мешавад, ки ака, салому алайкум. Не, не, я ким кни. Чӣ да? Ин чӣ да? Ана, чӣ гапа зеиста будем? Хай, Қодиров мо нака. Дига таваккалаш бар Худо. Аллоҳ, Аллоҳ хорат кунад, бародар. Ам хеле шахсиятҳо модари хчая пиёла чой додагӣ несте. Бале. Модари шави баракат ёфтагӣ несте. Тана хоб бибурӣ модари як касгара, модари ман, модари ира, модари ура. Бале, фуромӯш кардам. Бале, як фарёдум кардам, чиз кардам, қади салому алайкум кардам. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ки замоне мешавад, ки рӯзе мепурсанад, мегӯяд, ки уммати кӣ? Мегӯй, уммати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ку. Баъд мегӯяд, ки умматҳои ман, мегӯяд, замоне мешавад, ки модарои худшона, мегӯяд, дашном ҳақорат мекунанд, мегӯяд. Мақсад ҳамин хел чӣ мешавад. Баъд як саҳоба мегӯяд, ки ай Расулуллоҳ, мегӯяд, и кадом замон аст, и кадом вақт аст, ки мақсад, мегӯяд, ҳамита модарои худшона ҳамита ҳақорат мекунанд, мақсад, хоҳарои худшона, ҳами чизош худшона ҳам хел, мега, дашном ҳақорат мекунанд. Мега, ҳамун шахсиятҳо, ҳамун шахсиятҳое ҳастанд, ки мисол як бародарша бегуноҳ дашном ҳақорат мекунад. Чӣ хеле ки ҳами бача мара дашном ҳақорат кеса, бародари азиз, ҳами душмонат ку обратно дар худат мерава, фуромӯш накун. Амиҷан, ардумона кеста. Ҳо, ҳеҷ гап надора, иншолло ба хайра, иншалло, иншолло, ки ба ин Худованд худаш. Бобошам, видео идибе кардам, қанша бизана, э нарай нарохи. Исҳоқов Рустам, Исҳоқов Рустам, ту худат ҳамаро гӯйдӣ паданалат. Агар ман ҳамин намедонем, ягон хонагии шуморо накарда бошам, дигар ҳеҷ каса ҳеҷ кор кардагӣ нестам, 100%, 100% ҳеҷ каса ҳеҷ Э кор кардагӣ бобош, нестам. Агар ягон бобош, кас албатта. шикоят карда. Э бобош, албатта, дар телефони апаш сурати тира дида, охи, барои он нависонест. Мумкин ишани, мумкин ишани бачалок ба Дақчоқ филм дида маймун. апаш. Э, не, яунаму бачалок ба филм маймун интернет гирифтаешу, баъд ами мара сум дидага. Э, гумш кам, гап безеб гап назанем, ки гапи безеб як бор гап занем, бо дуюмбораам гап мезанем. Гумш ки, худо бизанаш бадбахта. Аҳамият нате, бобош, пешравита мехоҳем. Аҳамият нате. Мегӯям ку, сари хама шамшер намебра. Уже кам шида, уже як 25 фоизиш монде, да, бигем. Иншолло. Бале, иншолло. Агар 100% ҳама ҳақорат, уже як 25 фоизиш монде. Бобои Лангари, нағзми, дурустми? Алҳамдулиллоҳ, нағз, нағз, раҳмат. Шумо нағзми, дурустми? Так, лучше обращаться к лучше обращаться к консулу Таджикистана, пусть они поможет свое гражданство. Мухаджир сам еле-еле. Слушай, Рома Алиев, Роман Алиев, слушай, тебе какая разница, кто помогает, кто не помогает, да? Тебе какая разница? Ба худо қасам, тоҷики хунуна. Какая тебе разница? Слушай, Бобош. это мы сами, это наши кухни. Мы сами это решаем. Не вмешивайся. Иди занимайся своими делами. Ты меня понял? Забери свои, пошел так вон отсюда, чтобы я тебя больше здесь не вижу. А Мы тоҷики сами хунуна. знаем, что надо делать и как надо делать. И кому надо помогать. Вот. Э, бобош, барои як чиз дига бигӯм, барои ҳамн зрен чимшан, барои занакон ҳастай? Чи? Барои зрен чим, барои ҳам муддара якта бихарем. Конечно, ва. Барои занакон. О, ва. Зарар палар надора охи, бобош? Не, уно чисто асалам, бародарҷон, не, не. Не ки ҳамиш бовар ка, беяд иштиёравӣ мекае. Ай кадом гирифти ту? Айнан бузбалашавӣ 2400 сима. Я намуд дошт, я намуд дошт шастонагаш аюш нагирифтам, айнаи асалакиёш гирифтам. Ай мегирифтӣ? Ёфтиш. Ино зуран, ино беҳад зуран. Ана ӯ дошт, ана ӯ ака гуфт ки аввал иша бигӣ, иша бигӣ, аввал результат надод, возвратш ки ам хеле гуфт да. Не ки уже маълум айда, уже ина имрӯз хӯрдем, рафтем канта занацакем. Ман худам барои риш гирифтагӣ моле. Менаксидӣ, не? 25%, ҳо. Мила ҳамин рӯра мешакӣ ку. Я чи баъд ҳамин чӣ мекунад, да? Итари рӯра хушрӯ мегирад, запахи хушрӯ дорад. Яки ту ба ёдам дохтӣ, бо чӣ кардам, агар не ки Ёшан соза бобоша? Ино барои ришан, ҳова, конечно, мега мегириш ку, результат надод, мега биё чӣ кун. Бобоам хеле гуфт ки мара. Бобоам хеле гуфт. О, биё сумта мега биги бизабрам. Гуфт ки я пачка шави ки бовар чавӣ накунӣ. Гуфт я ча бихӯр, та вазм каш, результат надод, роиш ки ва обратно. Ова, ӯ хеле да бачаки ба тақвое, ӯ хеле. Ҳамиҷа қатъи узбекзабоно кор мекунем, хайр задем духира, ака ҳисоби бобои лангаӣ рафтем. Гуфтан акҷо хайр, гуфтум Москва си рафтам. Охи иҷа я намуд смешной сцена, инами синимода бобош, на чи даемо? Красногорск область ку, станция Павшино. Медонам, медонам. Ана уз сидаем. Иҷа ҳами смешной сцена, уже духиёш ранг спирта. Ду соат мебарад. Медонам, медонам. Ду соат мебарад, минол акбар. Ура ҳам мезанем, ба ҷои дар кори та медавӣ. Ура ака мезанем, ба ҷои дар кори та медавӣ, то ҳам як минут беста буш бубуред тамом. Уам тарана. Ана ира ба худо ина то зира буш вообще нарафтай. Ха да қадо кунем, гуфтем алло баракат шуда. Ай падар модар серш кунад. Ай фарзандош серш кунад. Бахтон ҳамин ҳамин мошинам да ку. Ҳамин мошинам да доим панҷ шаш та мегирам. Озе эфира тамошо кам. Акай бобоҷон да мошин харида. Акай бобоҷон 69 сагира. BMW-ша куҷо кард? Вай BMW-ра нагирифтам. Ӯ рӯз як BMW сафеда ишон дод, гуфт як BMW додам. Ин ҳаста. Ура! О, гуфт як BMW додам. О, BMW-ра охи чӣ кардем? BMW вале ҳамиҷа, ин инҷа пеш мада BMW. BMW ҳамиҷа, BMW расходаш гарени калона, братан. Ба номи Худо қасам, ҳамин рӯз доромам ку бобош. Ҳами BMW расходаш калона, баъд охи хай э бача BMW BMW ай. А бача бирор. Тият э Шеринар, агар ягон то бибрен, доб кунем, бигӯ ки доб ки гап нест, бародар мебуре бод. Ки чахчах ки шумо бинависонед ки доб ки тамом. Бобош, Алло баракат та падар модар серат кина. Зинда бошӣ бародарҷон, гап нест. Дар куҷое бошӣ зинда бошӣ бобош. Оли кай, оли кай мея реклама? Ман ҳамин ҷаям, ман ҳамин гоз ҳамин нема, ман як 5 минут дӯст не, ман ҳамин ҷаям, ман рӯзи дроз ҳамун ҷаям. Ман рӯзи дроз ҳамун ҷаям, просто рӯзои ҷамъа шанбера расчёт мегирам, ҷамъа шанбе созанда мардум бекоранд. Айнау аксия каги танха я чизе, я нау телефон. Любое время. Вале барша ман ҷои телефон ҳиканиям. Уй ко нау бача ки узбек забон буд, чӣ буд нау телефон пилфон мемон приз мошинка пошинка. Ова. Я телефон харидам 8800 сумда тегно, я телефон дига зан хай худоро шукр хай насиб да буде. Задӣ ҳа? О. Соз кардӣ ҳа? Ам сайт хел заказ кардем, прямой эфир зан зад, гуфт ина подарка та мегирем, уй ка телефон. Ова. Ой, ам қати гависна қати бобош. О, рост мегӯӣ, ова ура ма реклама шуд. Бобош хай бачако даун там вардошон хай бо Алло баракат та. Гап нест бра. Хел бра мефир. Биё Умар Сафарзода биё бародар. Гап нест Шеринар. Дуо салом бигӯ. Худо нигаҳбон шуд. Ҳатман. Хоб Шеринар гап нест. Худо нигаҳбонат бошад. Хоб. Хоб бародарҷон. Ака нигаҳ кун. Ҳамин телеграмаи мара дошта ана дромад. Кадомид ки телеграмаи мара лангарӣ. А бача Исақов Рустам Алло хорат куна бадбахт. Дар ин сишав пад. Чӣ барои хадашон мекунӣ? Ношуги бишав. Салом алейкум. Э алейкум ассалом. А бача бигӣ усу кочораю бари под. Ака ҳамин рӯз мегӯм хума нишон натам, бо не ки ҳама аюб ақоратам куна. Аюба. Аюба, аюб, аюб, ношуги аюб бишава. Лабай. Эй худо баракат бовар ки зур кардене ки ҳамин рӯз ҷамъ гир кардесен, зур кардесене ки ҳам кори ҳама. Иншалло, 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 иншааллоҳ бародарҷон, иншалло. Хонесен шумо е бача мо да соат 11 рӯз шида ина. Муҳаммад Тева алейкум салом бародар, хуш омадӣ. Алейкум салом. Не, якҷо хобем. Охир ин бародар инаи модар ози надиди, модари ҷа бародаро надидестан. Иҷа модар бачааш, бачааш 6 солааш айтори криша меояд, дар таҳ мезана мембра. Ана ҳаму да сум ҷамъ кард. Ҳо, ҳаму модар да сум ҷамъ кардесим, ҳо. Беҳтарин кесем, беҳтарин кесем. Ана ана кора, ана. Бале, ҳаму модар да сум ҷамъ кесем ки ҳами ягон сумак ҷамъ шава бечора. Боз ҳамин ҷамъ бечора, ҳамин ҷамъ дигар гап зада натонист. Дигар урани ака гуфтем ҳамин шунати модара. Оли шикоят дорам болои ту да. Дарак дорӣ надорӣ? Хоб гап за Шеринар. Бобоҷон да мошин харида мана нахаридӣ ку? Э не, нахаридам, нахаридам, нахаридам бобоҷон ношукриш бишава. Пандам кардани ё мара дар иҷо панд кардагиан, оли ман саҳар қатиё разобраться мекунам. Ай тин боше, бобош майли хоб, ба пеш. Гап нест, зинда бошӣ ака, гап нест. Зинда бошӣ ака, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Бародарое ки нав дромен шерои нар. Ҳамин болои экран да ду табзане худаш лайк мешава бародарҷон, я 700 таш кунен. Ана ва бародарое ки нав дромадем бародарҷоно нигаҳ кунен. Карта 905 ҳамин номрое ки картаи кагиай 952 516 05 93 ҳамин карта картаи ҳамун модарай бародарҷоно. Ҳаракат кунен, як дастгириш кунед, худо кунад ки савоб мегирем бародарҷоно. Дар шумо садқа, як дастгириш кунед шербачаҳо. Ҷавоб ту лангари. Али чира ҷавоб ту бародарҷон? Лангари дар мурдат 5000 мепартом зани бародарҷон дар кор нест. Чӣ дар кор ҳамин душмона хӯрад? Аз худо тарс бародар. Абача чӣ дар кор? Дар ми нисфи шав медрои абача аз худо наметарсӣ ки ту ҳаме худои накнаву накнаву саҳар мехезӣ ки мурдай. Ҳамин ҷамъи душмоне кагита чӣ ҷавоб мегӯй назди Аллоҳ? Ту пага пеши Парвардигор меравӣ бародарҷон. Ман чӣ хел дорам? Бародарҷон дар телеграма бидро, телеграмада. Салом алейкум ака Узбекистон, салом ака ба пеш мухлиси хитонам. Ва алейкум ассалом Санҷар Санҷар Салимов, алейкум ассалом Санҷар Салимов, акалары, укалары. Хуш келафсиз. Хуш келафсиз акалары, укалары. Бародар дар телеграмам, телеграмамда партофтагиам, дар телеграмам бобои лангари мебурая. Бобои доб кун. Чӣ хел доб кунам Алишер Муродзода бародар? О, алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Лангари таи ки ҷои Тоҷикистони. Бародарҷон, ман аз Тоҷикистонам. Аз Тоҷикистон. Фасли Гулистон. Чӣ кардай? Ай ай метаҷ, ай се метаҷ, ами хело май дар таҳ зада, дар таҳ зада фарзандаш гузашта шуда. Салом бобош, зинда бошӣ. Ва алейкум ассалом, саломат бошӣ. Саломат бошӣ. Лангари худат бизӣ. Не бародар, ман биз нестам. Лангари, лангари, салому алейкум, тура бобот нарай. Ва алейкум салом бародарҷон, саломат бошӣ бародарҷон, зинда бошӣ ака. Салому алейкум боби. Ва алейкум салом бародар. Алейкум салом. Ака салому алейкум. Ака салому алейкум. Охам камерата чӣ меҷихи ака? Умар Сафарзода биё бародарҷон. Би лангари, пожалуйста, надо номер с собой. Алейкум. Ва алейкум салом бародарҷон. Сози брат тинҷи? Алҳамдулиллоҳ бародарҷон, шумо созин хубен? Шукри худо. Ман барои ҳам бача гуфтам марда гап зана гуфтам. Барои ҳамин беҳтарин кардӣ бародарҷон, беҳтарин. Бале, беҳтарин ҳамин. И хеле чпленгои менависанд, ҳарчи веёро нахониам меша. Зинда бошӣ ака, бале. Нахониам хе нохонда, веёро чашта пӯш рафтанги веё хучонда мера. Бале, 100% ака, иншоаллоҳ. Майлиш, зинда бошӣ брат. Нашуд ҳамин марда гап задан гири, агар 5 минут пас бо хуб меша. Иншоаллоҳ, Аллоҳ баракат бародарҷон, зинда бошӣ. Хоб бародарҷон. Бобош, ман як хоҳар муҳоҷири шумо, мухлиси шумо. Саломат бошед, саломат бошед. Лангари таи ки ҷои Тоҷикистони родной? Ай Тоҷикистона худаш бародарҷон. Акай лангари, валлоҳи гапат надорем, инқа мардума хизмат мекунӣ. Аллоҳ дар ин дунё дар охират нигаҳбон бошӣ, шери Аллоҳ. Саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ. Аллоҳ баракат та бародарҷон, Аллоҳ баракат та. Ака кадом кафе баромадӣ дандонота гуфтеси? Не брат, ина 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 э шери наргиҷо шид. Не. Не братҷон, ин ҳаминҷа шаурма гирифтам. Ин ҳаминҷа гишна шидам, рости гап шаурма гирифтам. Ина иш. Оли иша нахӯрдам. Инамиш миҷа ҳаними хел мондаг нахӯрдам шуда. Хел мондаг. Гуфтам бихӯрам дига қати шумо чақчақ кардан гирифтам нахӯрдам. Бародари азиз, худо нигаҳбонтон бошад. Биен ман шуморо ғамтон натам ба хотире ки ана ячка хоб кунен. Насиб бошад дальше больше пага иншааллоҳ биизниллоҳ мебинем аз уҷа чанд сум чӣ хел чӣ мешава. Бо дар якҷоягӣ худо кунад ки кора мебинем. Чӣ гуфтем бародарҷоно? А ҳозир шумо одиқ кунед, хоб кунед. Барои ҳозир вақтро намегирам. Ана шумо агар мара бигӯен бародаро, ма хов намекунам. Ма бомдод ма мехонам, баъд хов мекунам. Соатҳои 6:30 хеле да. Оли мерам и қайсусу меҷунбам. Оли коро бисёр. Так что бародарҷононам хеле чӣ гуфтем? Худо нигаҳбонтон бошад. Шабои хуш, хубои раҳмонӣ. Иншоаллоҳ худо кунад ки бо ҳами дурун даем, бо ҳами ҷоҳо даем суҳбат бикунем. Алло баракатон та шерои нар. Зинда бошед. Пага иншоаллоҳ ки кора мебинем бо худо хоҳад. Зинда бошед. Ина ин васай бобои нвасай бобои қанд омад. Ина аст бародаро. Ҳуйка. Ина бародаро денеш, ина, ина. Нвасай бобои қанд. Ина, ина, ина. Ира нвасай бобои қанд мегам бародарҷонон. Ҳа? Инҷа эфир даим як модар фарзандаш гузашта шуда, ҳамун да сунҷам дорам. Ягон сухан ки? Сухан кунам. Иҷа як гап захатшон. Подписчикои манам оча салому алайкум бародаро. Хеле мегӯ созе нағз. Хеле созе саломатиятон хуба. Коро чӣ хеле мегӯ? Коро нормалия. Сухан кардан ки ман бокса тамошо кунам ку чӣ шидаги? Хайр бародарҷоно, худо нигаҳбонтон, худо ҳофиз, дар амони Аллоҳ бошен. Хубои раҳмонӣ худо кунад ки иншоаллоҳ бо ҳамин ҷоҳо даем. Зинда бошен. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.